ботинкаҳои афсонавӣ. дар мағозаи пойафзол дар шӯъбаи кӯдакона интихоби калони пойафзол буд, чӣ тавре ки мегӯянд мувофиқи таб, ва як ҷуфте буд ки аз байни дигаронаш фарқ мекард. ботинкаҳои ялақосӣ бо сатҳи бенуқсони худ ҷило медоданд ва харидори худро мунтазир шуда истода худашонро таъриф мекарданд. шумо фақат бингаред, ки мо аз чӣ гуна пӯсти тунук ва қимат духта шудаем, чӣ тавр мо зебо, нарм ва қулай ҳастем. мо на танҳо барои дар рӯзгор ба ӯ хизмат кардан, балки барои расондани ҳаловати фасонӣ низ таъин гардидаем. ва боз пинҳонӣ хабар мерасонем, ки мо на фақат ботинкаҳои оддӣ, балки ҷуфти сеҳрноке мебошем, ки ба соҳибонаш барори ғайриоддӣ меоранд. каме дуртар ботинкаҳои аз пӯсти ғафс духташуда меистоданд ва ҳамчунин харидори худро интизор буданд. онҳо ҳам ба одам хизмати хуб карданӣ буданд, аммо хоксорона хомӯш буданд. ботинкаҳои ялақосӣ ба пӯстғафсҳо нигоҳ карда танҳо оҳи ҳасрат мекашиданд. оҳ, дар олам ҳақиқат нест. ана мо беҳтарини беҳтаринҳо ҳастем, аммо шуморо бошад дар навбати аввал мехаранд. шумо моли серистеъмолед. ботинкаҳои пӯстғафс ҷавоб доданд: зиқ нашавед, ҷуфти меҳрубони ялақосӣ. шумо талаботи махсус доред. шумо албатта дер ва бо муваффиқият хизмат мекунед, зеро ки инро хеле бисёр мехоҳед. орзуҳо амалӣ мегарданд. ба назди рафҳо харидорон омаданд, падар ва писар. онҳо сарресима нашуда пойафзолҳоро чен мекарданд. ана инҳо ҳамон чизи лозимиянд. дар пойҳо қулай ҳастанду намудашон ҳам зебо. нархашон кам не, лекин мо онҳоро мегирем. розӣ ҳастӣ, Юсуф? аз писараш пурсид падар. розиям, бо афзоли нав хурсанд шуда тасдиқ кард писарак. юсуф қуттии дар каса бандубаст кардашударо ба даст гирифт ва хурсандона бо падараш аз мағоза баромада рафт. дар қуттӣ ботинкаҳои афсонавии ялақосӣ буданд. ба мағоза боз харидорони дигар даромаданд, боз падару писар. онҳо низ вақти зиёде ба пойафзолҳо нигоҳ мекарданд, чанд ҷуфташро чен карданд ва оқибат падараш гуфт: ана он чизе ки лозим аст. дар пойҳо қулай ва бадошт мебошанд. нархашон ҳам маъқул аст. ҳамин тавр не, шӯҳрат? писар аз пойафзоли нав қаноатманд шуда розиёна сар ҷунбонд. онҳо пулашро доданду аз мағоза берун баромаданд. дар хона Юсуф ботинкаҳояшро кушод ва дар рафи даҳлез гузошт. гурбаи серпашм назди сокинони нав омад. дар лоқ ба акси худ нигоҳ карда, бо нишонаи дастӣ худро ба пушти пойафзол молид. ботинкаҳо як ҳафта дар бари чатрҳо, шипакҳо ва ботиҳо истоданду ба ҳеҷ кас лозим набуданд. танҳо гурба барои чун дар оина дидани зебогии худ ба назди онҳо омада, онҳоро аз эҳсосоти нодаркор будан халос мекард. ботинкаҳо тамоман зиқ шуданд ва оқибат як рӯз Юсуф аз мактаб баргашта костюми зебояшро пӯшид ва ба назди Раф омад. писарак шипакҳои хонагиашро бароварда, пойафзолашро дигар кард ва дар даҳлез ин тарафу он тараф роҳ рафт. гурба ба даҳлез даромад, то ки аз рӯи одат худашро ба пушти пойафзоли ялақосӣ бимолад. Юсуф бошад, айнан ҳамин вақт сарашро монанди артистон боло бардошт, дастонашро ба пушташ монда, думи ӯро зер кард. гурба аз дард ва ғазаб даҳшатовар чирроз зад. ин Юсуфро безобита ҳам накард. ӯ бо ботинкаи ялақосӣ думи сермӯи гурбаро то дами аз хона баромадани садои ғазалобуди модараш куфта меистод. Юсуф, гурбаро азоб наде! ҳайвони бечорае ки думашро сар доданд, бо қаҳр аз озордиҳандаҳои худ дуртар гурехт. охир вай маҳз онҳоро сабаби азобҳои худ меҳисобид.
аммо ботинкаҳои ялақосӣ намедонистанд, ки аз шарм ба куҷо пинҳон шаванд. охир онҳо чӣ тавр ба гурба фаҳмонда метавонистанд, ки ягон гуноҳе надорад ва ҳарчанд онҳо афсонавӣ бошанд ҳам, аммо на ҳама чиз дар ихтиёри онҳост, зеро ки бояд ба иродаи соҳибашон итоят намоянд. ҳар ҷое ки ӯ меравад, онҳо ҳам ҳамон ҷо мераванд. ҳангоме ки ботинкаҳои афсонавӣ аз эҳсоси шарм азоб мекашиданд, падар Юсуфро, ки мӯйҳои бенуқсон, шоназадаву либоси олӣ ба бар дошт, бо мошин ба назди бинои дурахшоне овард. ба зудӣ онҳо ба толори васеъ даромаданд, ки дар он ҷо дар зери мусиқии зебои ҷуфтҳои раққосон бо либосҳои хеле зебо давр мезаданд. ботинкаҳои ялақосӣ аз шавқ оҳ кашиданду бо пӯсти худ тамоми шукӯҳи муҳитро инъикос мекарданд. озмуни моро ҷуфти Юсуф ва Оиша идома медиҳанд, эълон карданд дар микрофон, ва ботинкаҳои ялақосӣ ҳамроҳи пойҳои раққос ба иҷро кардани ҳамин хилпаҳо шурӯъ карданд, ки сарҳои тамошобиноне, ки ба онҳо нигоҳ мекарданд, чарх заданд. ҳатто вақте ки мусиқӣ хомӯш шуд ва Юсуф шарики худро ба назди падару модараш бурда дар байни тамошобинон ҷой гирифт, пойафзолҳои ялақосӣ ором шуда наметавонистанд. аз паҳлӯи онҳо ҷуфти навбатӣ ба рақс мебаромад. Юсуф номаълум пояашро гузошт ва писараке, ки бар маркази толор мерафт, пешпо хурду афтид. аз паси ӯ шарикаш ҳам афтид. тамошобинон оҳ кашиданд. ҳеҷ кас намехандиданд. онҳо ҳамдардона оҳ мекашиданд. ва танҳо Юсуф хандаашро нигоҳ дошта наметавонист. тамошобинон ба ӯ нигоҳ мекарданд ва ботинкаҳои лақосиро боз шарми тоқатфарсо фаро гирифт. ҷои хурсандиро ноумедие гирифт. акнун ҷуфти пояфзоли ялақосӣ афсӯс мехӯрданд, ки ба озмуни раққосон омаданд. аз ҷилои худ шарм мекарданд ва чунин меҳисобиданд, ки ин кор бадии рафтори соҳибашонро фақат вазнинтар мекунад. ва замоне ки дар хона онҳоро ба дарунтари рафи пояфзол андохтанд, бори аввал ботинкаҳо хурсанд шуданд. дар он ҷо онҳо дар бари чадрҳо ғамгин шуда хобиданд. субҳи дам ҷуфти ялақосӣ аллакай худро афсонавӣ ҳисоб намекард. ана корҳо чӣ хел анҷом ёфтанд. пояфзолҳои пӯзғавз ҳақ буданд вақте мегуфтанд, ки ман хизмати хуб мекунам. на ҳама орзуҳо амалӣ мегарданд. гурба барои дар сатҳи локзадашуда дидани худ наомад. ботинкаҳо то дами ба баромади навбати рафтани Юсуф чанд рӯз тамоман танҳо буданд ва ҳама чиз такрор шуд. мусиқии зебо, рақс, қарсакҳо, шарм ва таҳшат, вақте ки дар оинаи лок на танҳо шукӯҳи муҳит, балки рафтори ношоистаи Юсуф инъикос мешуд, ки рақибонашро пешпо медод, домани дарози куртаҳоро мекуфт ва дар зиёфати ба шарафи артистон оросташуда онҳоро ботинкаҳоро бо кунҷи дастархони сафед пок мекард. дар рафи даҳлез хоб рафта, ботинкаҳои афсонавӣ фақат як чизро мехостанд: то қадри имкон дар зери кунҷи палтои дар болои онҳо овехташуда пинҳон кардани нӯкҳои дурахшони худро. аз мағоза Шуҳрат бо ботинкаҳои нав баромад. падараш ботинкаҳои кӯҳнаи ӯро дар кӯча дар назди ахлоқотӣ гузошт, шояд ки боз ба ягон кас лозим шаванд. дар хона модараш интихоби падару писарро таъриф кард. бо пӯшидан кӯҳна намешаванд. чармаш ғафз, бақувват, такчармияш духта шудааст. ботинкаҳо ҷои худро дар рафи даҳлез гирифтанд. мисли пойафзолҳои ялақосӣ қариб буд, ки аз таъриф дурахшанд. онҳо дер наистоданд. падар аз писараш хоҳиш кард, ки пакети хӯроквориро ба сағирхона барад. шуҳрат пойафзолашро пӯшид ва ба роҳ баромад. борон меборид. ботинкаҳо бо диққат кулмакҳоро давр зада мегузаштанд, аммо ин онҳоро аз об наҷот надод. рӯи пояфзол аз сели обе, ки аз боло ҷорӣ мешуд, асфалтро пурд мекард, торик шуд, лекин дохилашон гарму хушк буд, пойҳо роҳат мекарданд. сағирахона
на он қадар дур буд ва Шуҳрат тез ба назди хонаи истиқоматии намудаш оддӣ омад. Рақамро чинд, дамафон кор кард ва дар кушода шуд. Шуҳрат ба ошиёнаи охирин баромад. Он ҷо дар яке аз дарҳо лавҳаи мустаҳкам карда шуда буд. дарёча, сарпаноҳ барои кӯдакони бехонумон. дар ин ҷо ӯро ҳамчун дӯсти дерина пешвоз гирифтанд. кӯдакон ва мураббия бо саломи хурсандора ӯро иҳота карданд. онҳо барои хӯрокворӣ ба Шуҳрат миннатдорӣ мекарданд, вале баъзе тарбиягирандаҳо дод мезаданд. Шуҳрат, биё бо мо бозӣ кун. комили 8 сола аз ҳама устувортар буд. ӯ аз дасти меҳмон дошта гирифт ва ба хонаи бозӣ кашида бурд. Шуҳрат бисёр илтимос накунонда ботинкаҳои таршударо баровард ва ҳамроҳи тӯдаи серғалоғула ба он ҷое ки бозичаҳо буданд рафт. аз конструктори калон онҳо пойгоҳи кайҳонӣ месохтанд. кӯдакон зиндагии кайҳонавардонро дар он ба таври хеле ҷиддӣ ба нақша гирифта буданд. ин ҷо гаражи капсулаҳои парвозкунанда мешавад. дар ин ҷо майдончаи роботҳоро месозем ки барои таҳқиқот хок ҷамъ мекунанд. ана дар ин ҷо бошад кайҳонавардон хоб мераванд. ва боз толори калони рақсро сохтан лозим аст, хурсандона фарёд кард Комил. ту чӣ? охир ин кайҳон аст ку? дар он ҷо рақс нест, эрод гирифтанд боқимандаҳо. аммо дар стансияи мо мешаванд. ин хел зебо аст. вақте ки ман калон мешавам, гуфт Комил, кайҳонавард мешавам ва рақс мекунам. аз ҳама хубтар. хести ки хобат. орзуҳо амалӣ мегарданд, аммо фақат дар афсонаҳо, нармдилона гуфт яке аз бачаҳои сағирхона. вақте ки Шуҳрат ба хона бармегашт, борон тамом нашуд. аммо Шуҳрат шитоб накарда мерафт. дар дилаш барои кӯдакони сағирхона ва барои онҳое ки монанди ин кӯдакон ба хӯрок, либос ва ғамхорӣ эҳтиёҷ доранд, дуо мегуфт. ва боз барои Комил, то ки орзуи ӯ амалӣ гардад. пойҳо дар гармӣ буданд, зеро ки ботинкаҳои пӯзғавз бо об хуб мубориза мебурданд, обро намегузаронданд. 3 моҳ нагузашта Юсуф ба волидонаш гуфт ки ботинкаҳои рақсии ӯ фарсуда шуданд. падараш ҷуфти ялақосиро аз раф гирифт ва бо диққат онро аз назар гузаронда гуфт: охир онҳо навбаринанд? Юсуф таслим намешуд. нав ҳастанд? нав яъне мудшуда аз феҳристи охирин, аммо инҳо рӯзи гузаштаанд, яъне аллакай кӯҳна шуданд. модар фақат нолиш мекард. охир ту онҳоро ҳамагӣ якчанд маротиба пӯшидаӣ. худи ботинкаҳо дар бораи корношоямешон шунида хеле зиқ шуданд. нахуд ки онҳо ҳамин хел ялақосӣ, ҷилодор, афсонавӣ ба ҳеҷ кас лозим намешуда бошанд. нахуд ки онҳоро мепартофта бошанд. ботинкаҳо қариб ки гирья мекарданд. волидон бо писар ягон чизро ҳал накарда рафта хоб рафтанд. супидан падар эълон кард: хуб писарам, ман ба ту ботинкаҳои нав мехарам, аммо бо шарте ки ту барои онҳо кор мекунӣ. Юсуф қариб буд аз хурсандӣ қарсак занад, аммо пешомади коркунӣ ӯро ғамгин мекард. боз чӣ кор кардан лозим аст? ту дар консерти хайриявӣ иштирок мекунӣ. ман эълонро дидам ки қасри маданият ҳамин хел консерт барпо мекардааст ва маблағашро ба сахирхонаи дарёча мегузарондаанд. дар қасри маданият рақс кардан? фу! ман дар саҳнаҳои беҳтарин кор кардам, ҷоизадори конкурсҳо шудам ва баъд аз ҳамин ин қасри маданият? таҳқиромез гуфт Юсуф. чаро ки ҳунармандони касбӣ дар ин консерт иштирок намуданро айб намешуморанд. баръакс, хеле кӯшиш мекунанд ки ба он ҷо раванд. ба барнома нигоҳ карда худат боварӣ ҳосил кун. хайр, агар ҳатто касбиҳо он ҷо бошанд, андеша карда гуфт Юсуф, он гоҳ ман эҳтимол розӣ ҳастам. толори консертии қасри ноҳиявии маданият пур буд. кӯдакони сағирхонаи дарёча дар қатори пеш нишаста буданд. ҳамроҳи онҳо одамоне нишаста буданд ки монанди Шуҳрат ва падари ӯ ба онҳо ёрӣ мерасонданд.
юсуф бо костюми олиҷаноб ва ботинкаҳои ялақосӣ дар паси парда барои баромад кардан тайёрӣ медид. дар бараш шарики ӯ оиша бо куртаи дилрабое истода буд. баранда баромади ин ҷуфти рақсиро эълон кард ва ботинкаҳои ялақосӣ бо садои мусиқии мафтункунанда ба рақс даромаданд. появзолҳои ялақосӣ тез чарх мезаданд, аммо ин халал нарасонд, ки онҳо ошноҳои деринаи худро шиносанд, ботинкаҳои пӯзғафсро, ки дар қатори пеш ба роҳат ҷой гирифта буданд. онҳо дар пойҳои писараке буданд, ки чашмони меҳрубон дошт. ботинкаҳои пӯзғафси шӯҳрат ҳам дарҳол пойафзолҳои ялақосиро, ки замоне дар мағоза онҳоро бо ҳавас тамошо мекарданд ва бо онҳо дӯстона суҳбат меоростанд, шинохтанд ва акнун аз муваффақияти онҳо шод буданд. вақте ки баромад ба охир расид ва раққосҳо таҳти чапакзаниҳо ба таъзим баромаданд, ботинкаҳои шӯҳрат ба ботинкаҳои юсуф самимона сар ҷунбонда гуфтанд: шумо олиҷанобед. ботинкаҳои ялақосӣ гӯё ки аз дард бошад чиндор шуданд ва тез тез хурумгоз заданд. ин қадар олиҷаноб намебудем, беҳтар мешуд. ҳоло рӯзи охирини мост. моро мепартоянд, лекин чӣ тавр бо одамон хизмат кардан мехоҳем. роҳафтода нашавед, мо ягон илоҷ меёбем. дилбардорӣ карданд пойафзолҳои пӯзғафс. дар паси парда юсуфро падараш бо қутие интизор буд. дар он ҷо пойафзолҳои ваъдашуда аз феҳристи нав буданд. юсуф хурсанд саросемавор пойафзоли навашро пӯшидан гирифт ва дид, ки ба ӯ ду писараки ношинос наздик мешаванд. номи ман шӯҳрат мебошад. ин комил, ӯ тарбиятгирандаи сағирхонаи дарёча аст, гуфт яке аз омадагон. ба мо баромади шумо ва оиша маъқул шуд, махсусан ба комил, ки орзу мекунад мисли шумо хуб рақс карданро ёд гирад. шумо ба ӯ ягон маслиҳат дода метавонед? юсуф фақат як пойафзолашро дигар карда буд ва ҳис кард, ки ҳамон пойафзоли кӯҳнаи ялақосӣ ногоҳ пояшро фишор дод. ӯ ба писараки бо чашмони аз ҳайрат кулолашуда интизори ҷавоб шуда ба юсуф менигарист, бо диққат нигоҳ кард ва сабабашро худаш ҳам надониста гуфт: ман пойафзоле дорам, ки барор меоранд. онҳо афсонавианд. касе ки онҳоро пӯшад, раққоси хуб мешавад. юсуф ботинкаи дуюмашро ҳам баровард ва ҷуфт карда ба писарак дароз кард. гир, ман онҳоро ба ту тӯҳфа мекунам. ҳеҷ кас надид, ки ҳамин вақт пойафзолҳои пӯзғафс ба пойафзолҳои ялақосӣ чашмак заданду пойафзолҳои ялақосӣ бошанд, аз хушбахтӣ дурахшиданд. ягон кас инро пай набурд, зеро ки ҳамаи атрофиён хушбахт буданд. шӯҳрат ва юсуф, падарони онҳо ва писарак комил аз сағирхона. даманҳо ҷонваракони хурде мебошанд, ки дар кӯҳсор зиндагӣ мекунанд. бори баҳорон, вақте ки дар қуллаҳои кӯҳ обшавии барфҳо сар шуд, об мисли дарё паҳн гашт ва бо ҷараёни худ се даманро гирифта бурд. онҳо ба ин хел ҳодиса тайёр набуданд ва ҳатто фурсате ҳам наёфтанд, ки ягон касро ба ёрӣ ҷиғ зананд. коре ки ҷонваракони аз офат зарардида карда тавонистанд, аз пӯслохи калоне дошта гирифта буданд, ки хушбахтона аз назди онҳо мегузашт. дар соҳил санҷобаке ҷаҳида мегашт. ӯ ҷонваракони ба бадбахтӣ гирифторшударо дид ва чӣ тавр ёрӣ расонданашро надониста, аз паси онҳо дар соҳил медавид. барои каме ҳам бошад дилбардорӣ кардани онҳое, ки бо об мубориза мебурданд, ба онҳо дилсӯзона фарёд кард: шояд ки шумо чормағз мехоҳед, метавонам камтар диҳам. даманҳо аз ғазаб чашмонашонро ало карданд ва санҷобак ба дарахти наздиктарин ҷаста баромад, ки ба зудӣ аз назар ғоиб шуд. он гоҳ даманҳо фаҳмиданд, ки наҷоти онҳо ба худи онҳо вобаста аст ва фикр карданд, ки чӣ тавр наҷот ёбанд. яке аз ҷонваракон аз хунукӣ ларзида гуфт:
биёед якдигарро медорем вагарна дар алоҳидагӣ ҳама ҳалок мешавем. ҳардуи шумо аз думи ман гиред ва сахтакак доред. ду даман бо панҷаҳои часпакашон аз думи рафиқи раҳмтақдири худ доштанд ва ӯ аз лаҳзае ки порчаи пӯслоқ аз таги шохаҳои маҷнунбеди дар рӯи об овезоншуда мегузашт истифода бурда бо тамоми қувват ҷаҳид ва як шохаро маҳкам дошта гирифт. ду дамани дигар аз ин гуна барор истифода бурда ба шохаҳои дигар париданд. ана ҳамин тавр ҳамаашон ба воситаи дарахт ба соҳил гузаштанд. онҳо дар зери офтоби форам хеле хушк ва гарм шуда хоб рафтанд ва замоне ки оқибат ба худ омаданд ба сӯи хона ба он тарафе ки об онҳоро аз он ҷо оварда буд раҳсипор шуданд. вақте ки даманҳо ба зодгоҳи худ наздик шуданд аз ғорчаҳо ҳамқабилаҳояшон ба истиқболи онҳо баромаданд. онҳо сухани якдигарро бурида дод мезаданд. чӣ хел хурсандӣ! нигоҳ кунед, дӯстони мо баргаштанд. ин иди ҳақиқӣ буд. даманҳои наҷотёфтаро ҳамчун қаҳрамонҳо пешвоз мегирифтанд. санҷобак аз болои дарахт ба хурсандии серғалоғула хеле нигоҳ кард ва аз зоғи пир ки ҳодисаи рӯй дода истодаро бо диққат тамошо мекард пурсид. охир аслан чӣ шудааст? чаро онҳоро ҳамчун қаҳрамон пешвоз мегиранд? ин даманҳо чӣ кори бузургеро анҷом доданд? зоғ ба санҷоб нигоҳ кард ва оҳ кашида ҷавоб дод. онҳо наҷот ёфтанд. ҷавоб на ин ки ба савол дода, балки бисёртар ба худи ӯ дахл дошт. ҳуҷраи рӯҳшинос. дар назди ҳуҷраи рӯҳшинос навбат буд. он аллакай пеш аз вақти қабул ба вуҷуд омада буд. ҳамин ки рӯҳшинос ба ҷои кории худаш нишаст, ҷавони ситорагарме бо либоси қиматбаҳо ва мувофиқи баданаш духташуда даромад. рӯҳшинос дар паси мизи калони хатнависӣ менишаст. бемор худро каме ба қафо партофта, пойҳояшро рӯ ба рӯ гузоштаву бо ангуштони ба ҳам часпида зонуҳояшро дошта дар роҳаткурсии муқобил менишаст. ман шуморо бо диққат гӯш мекунам, гуфт соҳиби хуҷра. шумо мефаҳмед, мушкилӣ дар он аст, ки ҳангоми дар паси мизи қаҳвахона дар назди ман бо бачаҳои худ нишастани ягон кампираки бечора иштиҳои ман баста мешавад. эҳтимол шумо онҳоро зиёфат карданӣ мешавед ва намедонед ки чӣ тавр ба онҳо хубтар карда дар ин бора гап занед. бемор абрӯбонашро чин, даҳонашро бурма кард ва тез ғурунгоз зад. не, ба фикрам не. баъд оҳиста ҷавоб дод. ба фикри ман барои камбағалон ва бойҳо бояд ҷойҳои алоҳида мавҷуд бошанд. ҳа, мушкилии ҷиддӣ, тасдиқ кард рӯҳшинос. шумо худбаҳодиҳии баланд доштаед ва ман мебинам ки ҳалли масъала чунин аст. ҳар саҳар пеш аз хӯрокхӯрӣ нома ба филиппионро хонед, махсусан ояти сеюми боби дуюмро. ҳар яке дигареро аз худ болотар нашморад. ояти 16 боби 12 нома ба румиён ҳам беҳтар мешавад. худро бисёр доно нагиред ва ба хоксорон пайравӣ намоед, хаёлпараст набошед. бемор бо нобоварӣ ва умед ба мутахассис нигоҳ кард ва пурсид. ба фикратон ин ёрӣ мерасонад? ба ҳар ҳол, ин барои шумо имконият аст. ташаккур, ман санҷида мебинам, изҳор кард муштарие ки ҷуръаташ ба куҷои ғайб зада буд. бемори дигар аз остона фарёд кард. шумо дар даҳлез навбатро мебинед? чаро одамонро мунтазир мекунед? қабул тезтар гузаронед намешавад? шинед, ба одами жулидамӯй бо одобона пешниҳод кард соҳиби хуҷра. ба ғайр аз ин шуморо боз чӣ безобида мекунад? ҳамсояҳои ман, маро ҳамсояҳои ман безобита мекунанд. онҳо ба назди шумо омадан намехоҳанд. аммо ба фикри шумо ин ба онҳо зарур аст? бемор нидо кард.
ба онҳо хеле пештар ба назди шумо омадан зарур буд. Онҳо талаби маро қатъиян рад мекунанд. Охир якравиро ягон хел карда табобат намудан лозим аст. рӯҳшинос оҳ кашид, оҳиста гулӯ афшонд ва гуфт: ҳолати вазнин, ман гоҳ-гоҳ ин хел маслиҳат медиҳам, аммо ин ба шумо зарур аст. пеш аз хоб ояти панҷуми боби панҷумро аз номаи якуми Петрус хонед. худо ба мағрурон муқобилат мекунад, аммо ба фурӯтанон файз мебахшад. ин маслиҳат ба ман аст? ба шумо? ба ҳамсояҳо чӣ? ба фикрам ҳама чиз худ ба худ ба тартиб медарояд. аммо ба хуҷра аллакай бемори дигар даромада истода буд. илтимос, бубахшед ки вақти қимати шуморо мегирам. мефаҳмам ки шумо чӣ тавр банд ҳастед, лекин марҳамат карда маро гӯш мекардед. рӯҳшинос маҷбур шуд ва хоҳиш кард ки ин ҷавон ба роҳаткурсӣ шинад. баъд аз он ки вай сухани бесару нуги ӯро бо диққат гӯш кард, гуфт: шумо аз худбаҳодиҳии паст азият мекашед. илтимос, саҳарҳо нома ба ғалутиён боби 3 ояти 26, зеро ки ҳамаи шумо аз рӯи имон ба Исои Масеҳ фарзандони худо ҳастед. ва номаи якум ба Тассалониқиён боби 5 ояти 5-ро хонед. зеро ки ҳамаи шумо фарзандони нур ва фарзандони рӯз ҳастед. ба ҷои ҷавони беҷуръат зани солхӯрдае омад. ман хеле азоб мекашам, гуфт ӯ. ба фикри шумо сабаби ин азобҳо дар чист? ман чизеро мехоҳам ки дигарон доранд. яъне шуморо ҳасад азоб медиҳад, тахмин кард рӯҳшинос. бемор чашмонашро поён кард ва оҳиста гуфт: ман инро ин тавр номидан намехостам. аммо агар мушкилиро нодуруст муайян намоем, он гоҳ аз он раҳо ёфтан ҳам имконнопазир мешавад, ҷавоб дод рӯҳшинос. бемор оҳ кашид ва гуфт: хайр, шумо ҳақ ҳастед. ман фикр мекунам ки ҳолати ман дар ҳақиқат ба ҳасад наздик аст. ин ислоҳшаванда аст. илтимос, то аз хона баромадан ояти 9 боби 13-ро аз нома ба румиён хонед. моли касро маталаб. бемор барои маслиҳат ташаккур гуфт ва бо фикру хаёл баромада рафт. аммо ба ҳуҷра якдигарро тела дода якбора 2 беморе даромаданд, ки чун бародарони дугоник ба якдигар монанд буданд. якеаш бо тамоми қувват ба дигараш дод мезад: илтимос, гӯед ки мо чӣ кор кунем? мо якдигарро тамоман бад мебинем. охир мо дар осмонҳо чӣ тавр созиш мекарда бошем? оҳ, ба шумо комилан ғам хӯрдан лозим нест. ягон нафари шумо, ба ҳар яки онҳо муроҷиат намуд рӯҳшинос, дар он ҷо нахоҳад буд. дугоникҳо бо як овоз фарёд заданд: аммо ин ба мо маъқул нест. он гоҳ, гуфт рӯҳшинос, аввал кӯшиш карда ояти 15 боби 3-ро аз номаи якуми Юҳанно хонед. ҳар касе ки бародари худро бад мебинад, одамкуш аст. беморон бо як овоз гуфтанд: бубахшед, ин суханҳоро ҳатто талаффуз кардан даҳшатовар аст. лекин онҳо ба ҳақиқат хеле наздиканд, буд ҷавоб ба онҳо. аз ҳуҷра берун баромада истода, бародарон дугоникҳо ба якдигар роҳ медоданд. рӯзи кории рӯҳшинос ба охир мерасид. даҳлизе ки каме пештар пури одам буд, холӣ шуд. танҳо дарро пӯшондан лозим буду халос. аммо ҳамин вақт худи ҳамон ҷавони ситорагарме, ки имрӯз якум қабул карда шуда буд, давида даромад. мебахшед ки вақтатонро мегирам, аммо як савол боқӣ мондааст. вақте ки ман шифо меёбам, бояд чӣ кор кунам? чӣ тавр дубора бемор нашавам? чӣ тавр сироятнопазириро мустаҳкам намоям? рӯҳшинос калиди қулфро тоб дода истода ҷавоб дод: витамин хӯред. кадомашро? пурсид ҷавон. доимо хурсанд бошед, беист дуо гӯед ва боз навишта шудааст: шумо маъбади худои зинда ҳастед. имрӯз маслиҳати охирини рӯҳшинос ҳамин буд.
гунҷишк. Ту ҷазо дода мешавӣ. Гунҷишк ба Фотимачумчух, ки аз таги бинии ӯ донаеро дуздида буд, таҳдид кард. Фотимачумчух донаро шикаста хӯрд ва парида рафт. Гунҷишк тамоман ором шуда наметавонист. ӯ ин донаро дар муҳорибаи ҳалол аз кафтари пир кашида гирифта буд, аммо кадом як Фотимачумчух моли ӯро дуздид. Гунҷишкак сахт пару бол мезад, дар болои гулгашти боғ худро ба ҳар тараф мезад. оқибат хаста шуда ба шохаи сафедорӣ нишаст. ҳалқи Гунҷишк қоқ шуд, нӯшидан мехост. дар поён кулмаке метофт. Гунҷишк ба поён парвоз кард. ӯ намедонист, ки дар ин кулмак об набуд. бо шитоб ба он парида даромад ва ба даруни қатрони гудохташуда афтид. бинокорон бомҳоро таъмир мекарданд ва пас аз кор ҷои худро ба тартиб надароварда буданд. панҷаҳои паррандаи бечора ба қатрон сахт часпида монданд. аввал Гунҷишк кӯшиш мекард, ки зур зада барояд, аммо зуд фаҳмид, ки ин имконнопазир аст ва ором шуд. аз болои кулмаки қатрон кафтари пир парида гузашт ва Гунҷишкакро дида дилаш ба ӯ сӯхт ва қарор дод, ки ба ӯ ёрӣ мерасонад. дар боғ кӯдакон сайр мекарданд. пеши ҳамин хел як кӯдаки сайр карда истода кафтар ба замин фаромад. очаҷон, очаҷон, ҷиғ зад писарак. нигоҳ кун, кафтари бечораи захмдор. чӣ хел ӯ мелангад? биё панҷаашро мебандем. модар хост, ки кафтарро ба дасташ гирад, аммо вай тез ба як тараф ҷаҳид. ӯ боз кӯшиш кард кафтарро бардорад, аммо вай боз ба як тараф парид. ана ҳамин тавр зан ва кӯдак то вақте ба қатрони гудохташуда наздик шуданд, дар роҳрав ҳаракат мекарданд, ки дар он ҷо Гунҷишк ҳалок шуда истода буд. Гунҷишки бечораро дидан замон, ана ин ҳилагар моро ба куҷо овардани будааст, гуфт модари кӯдак. паррандаро аз қатрон кашида бароварданд ва ӯ озодиро ҳис кард. ба сафедори пири баланд парида рафту аз дасти наҷотдиҳандаи худ халос хӯрд. панҷаҳои чиркинаш чашмпак ва баднамо буданд. барои тоза кардани онҳо Гунҷишк дар болои шоха паридан гирифту аз паси худ пайҳои чиркин мегузошт. дар шохаи ҳамсоя зоғе менишаст ва ин париданҳоро тамошо карда механдид. Гунҷишк бо хашм дод зад. ман мегиряму ту механдӣ? зоғ парида рафт, аммо Гунҷишки ғазаболуд то бевақтии бегоҳ рафтори ношоистаи ӯро маҳкум мекард. офтоб дар паси дарахтони баланд пинҳон шуд ва Гунҷишк болу парашро фахкак кард, аз шохаи сафедори пир сахтакак дошт ва хоб рафт. вай барвақт бедор шуд ва худро дам гирифта бардаму хурсанд ҳис кард. айнан вақти ба ҷустуҷӯи ризқу рӯзӣ рафтан буд. дар назди хараки боғ писараке ба паррандаҳо нонреза медод. Гунҷишк ба маркази бозори зерғалоғулаи паррандагон парида фаромад ва чолу кона пораҳои бомазаро аз таги бинии кафтарони лаванд рабудан гирифт. писарак партофтани нонро бас кард ва ба андеша фурӯ рафт, ки чӣ тавр паррандаи бешармро пеш кунад. охир зиёфат на танҳо барои як худи вай буд. ӯ ба тарафи дигар тоб хӯрд, аммо дар ҳама ҷое, ки вай нонрезаҳоро мепартофт, якум шуда Гунҷишки бешарм пайдо мешуд. писарак кепкаашро аз сараш гирифт ва Гунҷишкро дошт. Гунҷишк дар таги кепка даҳшатнок чириққос мезад ва инро зани солхӯрдае, ки аз назди харак мегузашт, шунавид. ӯ истод ва ба писарак гуфт: магар паррандаро ин тавр азоб додан мумкин аст? ту нонро ана барои ҳамин, барои ба дом афтондани вай овардӣ? ин парранда тамоми паррандаҳои дигарро гурусна мононд. бигузор то сер шудани дигарон дар зери кепка шинад, ҷавоб дод писарак. паррандагон қонуни худро доранд, худашон ҳал мекунанд. асиратро сар деҳ, ӯро азоб надеҳ, гуфт зан.
писарак кепкаашро бардошт ва Гунҷишк бо ҷаҳл чирқоз зада ба ҳар тараф паридан гирифт. нонрезаро аз ман дареғ доштанд. ба ин паррандагони баднафс нигаред. танҳо дар бораи худашон фикр мекунанд. охир чаро ҳама нисбати ман беадолатӣ мекунанд? охир чаро ман ҳама вақт ба ҳар гуна ҳодисаҳо рӯбарӯ мешавам? пас аз як дақиқа Гунҷишк аллакай дар шохаи сафедори пир нишаста буд, ки ногоҳ касе оҳи вазнин кашид. вай тарсида ба чор тараф нигоҳ кард, аммо ҳеҷ касро надид. нахот ки сафедори пир ин хел овоз бароварда бошад. Гунҷишк ҳатто тасаввур карда наметавонист дарахт оҳ кашида метавонад. илова бар ин сафедор ногоҳ гап ҳам зад. паррандаи сода, ту мепурсӣ ки чаро дар ҳаёти ту ин қадар нохушиҳо ҳастанд? ба худат нигоҳ кун. ту чӣ кор мекунӣ? ту шохаҳои маро харошидӣ, маро бо қатрон олуда кардӣ, ту ҳама вақт маро бо чирқоззании бемаънии худ нороҳат мекунӣ, аммо ман ҳар дафъа дар зери шоху баргам ба ту паноҳ медиҳам ва интизор мешавам, ки кай ту боақлу меҳрубон мешавӣ. кай фақат дар бораи худат фикр карданро бас мекунӣ. охир ман барои ту чӣ кор карда метавонам? ба ваҳм афтода пурсид Гунҷишк ва ҷавобро интизор нашуда дар гирди сафедор болу пар задан гирифт ва паррандагони дигарро аз пеши вай меронд, то ки дарахтро аз нотинҷӣ халос кунад. Гунҷишк хушбахт буд. оқибат ба вай муяссар гашт, ки кори хайр кунад. баъд ӯ ба ахлотпартояк рафт. аз он ҷо наворҳо латачаҳоро оварда онҳоро дар шохаҳои сафедор часпондан гирифт. ин аломати огоҳкунанда буд, то ки паррандаҳо ба шохаҳо нашинанду онҳоро ифлос накунанд. Гунҷишк тамоми рӯз давуғеҷ мекард, аммо сафедор доимо кӯшиш мекард, ки ба Гунҷишк як чизи муҳимро гӯяд, вале ин ба ӯ муяссар намешуд. Гунҷишк чунон банд буд, ки вақти гӯш кардан надошт. вай фақат мепариду мепариду мепарид. баъд ӯ қарор дод, ки сафедор нӯшидан мехоҳад ва аз назди кулмаки наздиктарин ҳамаи паррандагонро пеш карда гуфт, ки об барои сафедор зарур аст ва танҳо дар бораи худ фикр кардан дуруст нест. то расидани торикӣ Гунҷишк дар нулаш об меоварду ба сафедор об медод ва қарибиҳои шаб, вақте ки аз дасту по монд, дар паноҳи шоху барги дарахти пир хоб нарафту барои ба сафедор ягон кори дилписанд кардан ба тамоми норасоиҳову аз ҳурра тайёр шуда дар байни бутаҳои хордор пинҳон шуд. саҳарии барвақт Гунҷишк бо ҳисси хастагӣ аз хоб бедор шуд, аммо боз тамоми рӯз ба сафедор об доданӣ шуда ба даводав даромад. ба амалӣ гаштани ин нақшаҳо абри калону вазнине, ки борони сахтро овард, халал расонд. дар як лаҳза боғ пури об шуд. Гунҷишк худашро гум кард. ӯ то нуги пару бол тар шуд ва ҳамаи ин аз сабаби он буд, ки вай дар бораи худаш фикр накарда танҳо ғами сафедори пирро мехӯрд. паррандагони дигар худро хеле беҳтар ҳис мекарданд, чунки дар шохаҳои дарахтони боғ бо муваффақият паноҳ бурда буданд. Гунҷишки очизу тар ба лабаки шохаи сафедори пир нишасту гирья кард. чаро ҳама чиз аз рӯи инсоф нест? онҳо меҳнат накарданд, дар бораи касе фикр накарданд, аммо хушку қаноатманд нишастанд. ман бошам рӯзи дароз заҳмат кашидам, ҳатто як маротиба ҳам дар бораи худ фикр накардам, вале тамоман тар шудаму гирья мекунам. сафедор оҳи вазнин кашид ва гуфт: ман хушбахт, ки барои паррандагон паноҳгоҳ шуда метавонам. ман хушбахт ҳастам, ки панҷҳои чӯҷачаҳои бетаҷриба маро харошидаанд. ба ман маъқул аст ҳамон чизе бошам, ки ҳастам, ва боз ба ман маъқул аст, ки ту барои дар шохаҳои ман паноҳ бурдан баргашта меоӣ. ман барои ту чӣ кор кунам? ғамгинон чирчир кард Гунҷишк. фақат зиндагӣ кун. фақат дон, ки ман доимо аз ту хурсандам, ҷавоб дод сафедор.
гунҷишк ба шохаи аз ҳама қулайтар нишаст, парҳояшро дар зери офтоби аз паси абрҳо намоён шуда паҳн кард, то ки вай онҳоро хушк кунад. Дар поён паррандагон дар ҷустуҷӯи хӯрока давуғеҷ мекарданд. гунҷишк ба онҳо нигоҳ мекард ва дар сари ӯ дигар фикри аз таги бинии касе рабудани пораи бомазза пайдо намешуд. ӯ чизеро ба касе исбот кардан илова бар он даводави бемаънӣ кардан намехост. ӯ танҳо хурсанд буд, ки ҳамин гуна аст ва касе ӯро ҳамон хеле ки ҳаст қабул мекунад. ҷашн. имрон ба фикр фурӯ рафта дар балкон меистод. агар танҳоии туро вайрон кунам, ҳеҷ чиз намешавад? аз хона овози падараш садо дод. имрон хурсанд шуд, ки андешаҳояшро бо падараш муҳокима карда метавонад. ман дӯстонамро хурсанд кардан ва барои онҳо ҷашне оростан мехоҳам, гуфт ӯ. падар, худат медонӣ, ки ман дар мактаб чӣ қадар рафиқ дорам ва онҳо чӣ хел одамони хуб ҳастанд. онҳо сазовори ҷашн мебошанд. падар табассум кард. ман бошам, туро хурсанд кардан мехоҳам. дар ҳама кор ба кӯмаки ман умед баста метавонӣ. имрон ҷузъиёти ҷашнро бо тамоми нозукиҳояш фикр карда баромад. ороиши даъватномаҳо ва зебу зинат додани толор, намуди рӯшноӣ, мусиқӣ, ранги дастархонҳо ва сачоқчоҳо, намуди дегу табақ ва анвои зиёфатро. макони баргузоршавии ҷашнро падару писар якҷоя интихоб намуда, дар яке аз зеботарин биноҳои идонаи шаҳр таваққуф карданд. барои меҳмонон тӯҳфаҳои ғайри чашмдошт ва барои онҳое ки дар озмун ва викторинаҳо иштирок кардан мехоҳанд мукофотҳо тайёр карда шуданд. дар вақту соати муайяншуда ҳама чиз тайёр буд. танҳо тортҳоро, ки имрон махсус барои ҷашн фармоиш дода буд, овардан лозим буд. аз уҳдаи ин кор бе ман ҳам мебароӣ, гуфт падараш. имрон фикр кард ва фаҳмид, ки ба ҳар ҳол бе ёрдами касе кораш буд намешавад ва бинобар ин аз ду нафар дӯстони наздики худ хоҳиш кард, ки барвақттар оянд. дӯстон бо хушнудӣ розӣ шуданд. ман фақат барои торт меравам, ба зудӣ меоям ва мо дар ҳол ҷашнро сар мекунем, гуфт имрон. ӯ навакак рафта буд, ки яке аз паси дигар меҳмонони бетоқат ҷамъ шудан гирифтанд. дӯсти беҳтарини имрон гуфт. нигоҳ кунед, ҳама чиз барои ҷашн тайёр аст. меҳмонон ҳам аллакай дар ҳамин ҷон. аммо имрон чӣ? баромада рафт, гуфт, ки зуд меояд, вале ин мафҳуми дуҳура аст. биёед ӯро интизор намешавем. дӯсти дигари наздикаш дастгирӣ кард. ман розӣ. охир имрон ҳамаи инро на барои худаш, балки барои меҳмонон барпо кардааст. аз ин рӯ сар мекунем, то ки меҳмонон зиқ нашаванд. ва ба ҷамъомадагон муроҷиат намуданд. дӯстони азиз, ҷашн оғоз меёбад. меҳмонон бо омодагӣ дар паси мизҳо нишастанд ва тантанаро сар карданд. бисёриҳо ҳатто намедонистанд, ки ҷашнро кӣ ва бо кадом сабаб ташкил кардааст, чунки ягон кас ба онҳо чизеро нафаҳмонда буд. имрон бо торт баргашт. аз дур ӯ садои мусиқиро шунид ва дид, ки дарҳои толори ҷашн қулф карда шудаанд. ӯ хеле дарро куфт, аммо ҳеҷ кас онро накушод. оқибат посбон баромад ва пурсидан гирифт, ки кӣ ва барои чӣ дарро мекӯбад. дӯстони хушвақт берун баромаданд, пурсиданд, ки чӣ мушкилӣ аст, ва имронро дида посбон фармон доданд. роҳ диҳед, ӯ аз они худӣ. баъд олиҳиматона ба имрон пешниҳод карданд. ҳамроҳ шав, ин ҷо ҳам хеле чизи хуб аст. имрон дид, ки чӣ тавр мукофот ва тӯҳфаҳоро кашонда мебаранд, бе озмун ва викторина. дид, ки дар атрофи сабадҳои тӯҳфаҳои бо меҳр тайёр кардашуда чӣ гуна талотум ҳукмфармо аст. бетартибӣ танҳо пас аз холӣ шудани сабадҳо ба охир расид.
ӯ хело ҳам зиқ шуд. худи ҳамин лаҳза яке аз дӯстони беҳтаринаш давида омада хурсандона гуфт: хеле хуб шуд, ҷашни ҳақиқӣ ки чӣ тавре ки ту мехостӣ. ҳама хушбахт ҳастанд, аммо худат чаро ғамгин ҳастӣ? рӯзи дигар Имрон дар мактаб бо дӯстонаш вохӯрд ва аз онҳое ки дар ҷашн буданд пурсидан гирифт: чӣ хел, дирӯз ба ту ҷашн маъқул шуд? олиҷаноб буд, мегуфтанд аксарияти бачаҳо. хӯрданиҳо, мусиқӣ, ороиши толор, торти бомаззатарин, тӯҳфаҳо, ҷашни ғайриоддӣ. аммо ту медонӣ ки кӣ онро барпо кард? аз ҳама мепурсид бисёртар Имрон. барои ман аслан муҳим нест, асосаш он ки хурсандиовар буду ба ҳама маъқул шуд, гуфта ҷавоб медоданд дӯстон. Имрон ноумед шуд. баъд аз мактаб ба хона баргашта, ӯ ба балкон баромад ки дар он ҷо хубтар андешаронӣ мекард. вақте ки ӯ овози падарашро шунавид, аллакай бегоҳ шуда буд. оё мумкин аст ки ман танҳоии туро халалдор кунам? имрон эҳсосоти худро ба падараш нишон додан намехост, аммо аз ӯ магар ягон чизро пинҳон кардан мумкин аст? чӣ ноумед шудаӣ? гуфт падар. инкор кардан маъно надошт. падар писарашро аз китфонаш ба оғӯш гирифт ва гуфт: дар ёд дорӣ, мо ҳамроҳи ту дар инҷил масъалеро дар бораи тогзор ва дар бораи он чиз хонда будем ки чӣ қадар меҳнат кардан лозим буд то ки тогзор калон шавад ва ба ҳосил дарояд. ту медонӣ ки исои масеҳ чӣ қадар парастиш кардааст то ҳар яке мо хурсандии ҳақиқӣ дошта бошем, то ки ҳар яке мо мукофотеро ки барои корҳои неки ба шарофати ӯ иҷро кардааш ба он сазовор аст ба даст орад. охир хоҳиши амалҳои некро ӯ дар дили мо ҷойгир кардааст. бифаҳм, писарам, донистани он ки инро маҳз ӯ ташкил кардааст, ҷашнро омода кардааст ки чӣ қадар муҳим аст. вақте ки мефаҳмӣ, он гоҳ бо ман розӣ мешавӣ. магар баъд аз ин ноумед ва ғамгин шудан мумкин аст? торикӣ ва нур. валиҷон яхмоси бисёре хӯрд ва гулӯяш дард кард. маҷбур шуд ки ба дарс наравад. падараш ки як рӯз аз кор ҷавоб гирифт, ҳамроҳи ӯ дар хона монд. валӣ хеле хурсанд шуд ки як рӯзи пурраро бо падараш мегузаронад, зеро ки ҳамроҳи ӯ ҳамеша шавқовар буд. ва ин дафъа ҳам падар писари худро ноумед накард. ӯ албоми расмкаширо гирифт ва гуфт: биё, ҳамроҳи ту афсонаро мекашем. якҷоя? пурсид валӣ. албатта, гуфт падар, ба дасташ қалам гирифт ва нақлро сар кард. буд набуд, дар як шаҳр одамони оддӣ зиндагӣ мекарданд ва онҳо дар торикӣ ҳаёт ба сар мебурданд, яъне дар ғафлат, зеро торикӣ ҳамон вақтест ки одам некӣ ва бадиро фарқ намекунад. охир мо дар ин бора дар китоби муқаддас хонда будем. он ҷо гуфта мешавад ки торикии бехабарӣ вақтест ки одамон рафтори бади худро гуноҳ намешуморанд, ба хотир овард валиҷон. дуруст, ҷавоб дод падар. вақте ки атроф торик аст, он гоҳ ба куҷо рафтанатро намедонӣ ва албатта ба он чизе ки намехоҳӣ дучор мешавӣ. ба гуноҳ ва бадӣ? албатта, ба бадӣ ҳам. бояд гуфт ки зоҳиран ҳама кори сокинони ин шаҳр хуб буд. хонаҳояшон тоза, либосашон дарзмол карда шуда ва мӯзаҳояшон ҳам тоза, аммо дилҳояшон ана ин хел буданд. падараш сурати чиркинаки хандаовареро бо либосҳои дарида кашид ва давом дод. чӣ тавр барпо шудани муносибатҳоро дар ин шаҳр ана аз ин саҳнаи барои ин шаҳр маъмул фаҳмидан мумкин аст. харидор ба мағоза даромад, аз фурӯшанда дағолона панир ва равған талаб кард. фурӯшанда молро баркашид ва онро ба рӯи пешдукон партофт. падар ин саҳнаро бо қалам тасвир кард. харидор дарро сахт тараққо занонда аз мағоза берун баромад.
ба мағоза харидори дигар даромад ва фурӯшандаи аз кори харидори якум ба ҷаҳл омада қасдашро аз ӯ гирифт. харидори ранҷида дарро сағз зада аз мағоза баромад. падар инро ҳам чӣ тавре ки буд тасвир кард. баъд аз рӯзи корӣ фурӯшанда дар хонаи худ ба наздиконаш ҳиссиёти худро ки бо кор вобаста буд изҳор кард ва тамоми ғазабу эҳсосоташро сар дод. худи ҳамин вақт харидорони ӯ рафтори дағаллонаи фурӯшандаро бо суханони болухонадор ба аҳли оилаашон тасвир мекарданд ва ҳар рӯз ана ҳамин тавр идома меёфт. одамони ин шавр ҳамин тарзи зиндагониро меъёр меҳисобиданд. торикие ки онҳо дар он қарор доштанд ҳақиқатро дар бораи ҳолати рӯҳонӣ ва рафтори онҳо маҳфуз медошт. ана ҳамин хел шаҳри хайратовар. на танҳо дар хусуси мағозаҳо, балки дар тамоми соҳаҳо. як дафъа ба он аз шаҳри дигар мусофире омад. ӯ мошини худро дар назди ҳамон мағоза монд, ба ӯ чизе лозим шуда буд. ба дарун даромада мусофир ба фурӯшанда бо одобона салом кард ва хоҳиш кард ки панир ва равған баркашад. фурӯшанда аз ин гуноҳ муносибати боодобона ҳатто худашро гум кард, дар куҷо будани паниру равғанро фаромӯш кард. ҳамин лаҳза сокини маҳаллӣ даромаду аз рӯи одат дод зад: хайр, то кай ҳамин хел меистӣ? фурӯшанда ҳам аз рӯи одат ҳамин хел дағаллона ҷавоб доданӣ шуд. аммо ҳузури харидори хушмуомила чаро ки ӯро аз ин кор нигоҳ дошт. ӯ барои сӯзкориаш бахшиш пурсид ва молҳоро додан гирифт. харидори дағаликарда ҷавоби боодобонаро шунида ногоҳ эҳсосоти ба вай ношиносро ҳис кард. ӯ шарм кард. ӯ фаҳмид ки ноҳақ буд. ба хашм омад. биёмон, коратро кун, дод зад ба фурӯшанда. охир барои чӣ пул мегирӣ? бадмуомила интизор буд ки фурӯшанда мисли ҳарвақта аз худ баромада бо дағалӣ ҷавоб медиҳад. аммо тираш то хок хӯрд. фурӯшанда боз худашро нигоҳ дошт ва боодобона гуфт: ман кӯшиш карда истодам. харидори хушмуомила моли худро гирифта ташаккур гуфт, хайру хуш кард ва аз мағоза баромад. бадмуомила ҳам моли худро аз болои пешдукон чангол зада гирифт, дарро тараққос занонда ба кӯча давида баромад. ӯ ниҳоят ғазаболуб буд. падар, гӯй ки чаро ин одам кори некро дида бад буданро афзалтар донист? пурсид писар. корҳои ӯ чунон бад буданд ки барои некӣ ҷой намонда буд. дар роҳ ин одам ба ҳар як раҳгузар дар бораи фурӯшандаи содда ва беҳунаре ки дар рӯи пеши дуконаш чизеро ёфта наметавонад, намедонад ки панир куҷосту равған куҷост, нақл мекард. хабар то соҳиби мағоза расид ва фурӯшандаро аз кор озод карданд. зани бечора ноҳақ ранҷонда шуд. хоҳиши табиии сокинони ин шаҳр қасос гирифтан, ба номи ӯ ҳақоратҳо равон кардан, лаънат намудани харидори бераҳм буд. аммо барои иҷро кардани ин кор ба ӯ чизе халал мерасонд. ӯ ҳатто намефаҳмид ки чӣ. дар ин шаҳр ягон кас ба вай фаҳмонда наметавонист ки ба рафтори боодабонаи ношиноси хушмуомила пайравӣ карда, худи ӯ ҳам ҳамон нуреро ки дар харидор буд ба даст овард. ва ин нур акнун роҳи дурустро нишон медод. он нишон медод ки барои дар тозагӣ нигоҳ доштани ҷони худ ва ҷони одамони дигар чӣ кор кардан лозим аст. бо вуҷуди маломати ҳамшариён, фурӯшандаи собиқ дар рафтори худ равшаниро зоҳир мекард. ин кори осон набуд. аммо чӣ қадар хурсанд буд вақте пай бурд ки аввал шумораи на он қадар зиёди шаҳр низ пас аз суҳбат бо ӯ ба нур боварӣ ҳосил мекарданд. бо мурури замон шумораи одамоне ки ба равшании ӯ рӯй меоварданд бисёртар мешуд. онҳое ки дар торикӣ мемонданд ба ғазаб меомаданд, охир нопокии онҳо то рафт аёнтар мешуд.
онҳо одамонеро ки нурро дӯст доштанд масхара мекарданд. ҳой заифон ва беақлон! ва дар ин ҳолат на ҳама тоқат мекард. баъзеҳо бедилдулагӣ аз нуре ки дар дохили онҳо аланга мезад рӯй мегардонданд. медонед чӣ хел? ба дағалӣ дағалона ҷавоб медоданд, то ки аз одамони дар торикӣ мегашта фарқе надошта бошанд. на бо сабаби он ки инро мехостанд, балки метарсиданд ки ногоҳ онҳоро масхара мекунанд. боз онҳо метарсиданд ки барои худ ҳаёти шоиста бунёд карда наметавонанд. метарсиданд ки аз кор меронанд. боз аз нохушиҳои дигаре метарсиданд ки аз тарафи бадӣ интизор шудан мумкин буд. дар ботини онҳо нур буд. онҳо бадиро аз хобӣ фарқ карда метавонистанд, аммо аз тарс ба бадӣ итоат мекарданд. бинобар ин боз ана ҳамин хел менамуданд. падар он чизеро нишон дод ки якум тасвир карда буд, сурати чиркинакро. ба ту писарам дар мактаби якшанбегӣ дар бораи шам вазифа супорида шуда буд. ин ҳам аз китоби муқаддас аст. дар он ҷо гуфта мешавад ки шамро дар гиронда на дар зери кӯза, балки дар ҷое мегузоранд ки одамони даромада истода равшаниро бинанд. ин ҷои навиштаро дар хотир нигоҳ дор. майлаш писарам? майлаш падарҷон, аммо гӯй ки чӣ тавр ба торикӣ наафтам. нуреро ки ба ту тӯҳфа карданд дар худат гум накун. лухтакҳое ки зуд ба по мехезанд. лухтакҳои зуд ба по мехестаи нав ва баланд рангкардашуда хурсандона зангулачаҳои худро ҷарангоз мезанонданд. онҳо дар конвейери фабрика меистоданд ва интизори он буданд ки кай танаффуси хӯроки нисфирӯзӣ тамом мешаваду коргарон онҳоро ба қуттиҳои рангоранги фурӯшӣ андохта банду баст мекунанд. бозичаҳо хушҳолона ба ҳар тараф алвонҷ мехӯрданд. онҳо ҳар қадаре ки онҳоро сахт тела диҳанд, аз нигоҳ доштани мувозинат лаззат мебурданд. онҳо аз сохти дарунии худ ки хеле боэътимод буд, ба ҳеҷ сурат намегузошт ки онҳо шармандавор ба фарш афтанд, фахр мекарданд. аммо ногаҳон таъми баланди умумӣ бо ҳодисаи фавқулода халалдор карда шуд. як лухтаки зуд ба по мехеста алвонҷ хӯрда афтид ва ҳамин тавр як паҳлӯ ғелида монд. чӣ шуд? тарсиданд дугонаҳояш. лухтаки зуд ба по мехестаи афтида бо писханд ҷавоб дод. бо ман? ҳеҷ чиз нашудааст. фақат ман монанди шумо будан ва бо иродаи саққочаи дағолу беҷоне ки дар дохили ман насб карда шудааст, зиндагӣ кардан намехоҳам. охир ту лухтаки зуд ба по мехеста ҳастӣ, аммо ғелида хоб рафтаӣ, боварӣ ҳосил мекунонд дугонаи беҳтаринаш. кани ман бар ин ғел зада бин намешавад, зеро ту тӯдаи номаълум, издиҳом ҳастӣ, аммо ман шахсият мебошам. хоҳам ғел мезанам, хоҳам мехезам. лухтакҳои зуд ба по мехестаи алвонҷхӯрда истода аз ин суханҳо қайрах шуданд. яке аз онҳо бо шубҳа гуфт. шояд ӯ ҳақ бошад. чаро мо бояд ба кадом як порчаи оҳан итоат кунем? ман ҳам ҳар кори мехостаамро кардан мехоҳам. лухтаки зуд ба по мехестае ки ин суханҳоро гуфта буд, бо тамоми қувва алвонҷ хӯрду худашро ба кунҷи конвейер зад. дастгоҳи нигоҳ доштани мувозинат ба кор даромад ва лухтаки зуд ба по мехеста ба ҳолати аввала баргашт, аммо сари ӯ каме пачақ шуда буд. баъд аз ӯ боз як лухтаки зуд ба по мехеста шурид. аммо дар ҳақиқат ин меъёрҳои рафторро кӣ ба сари мо ҷой дод? чаро мо бояд ба кадом як кӯдакон бозӣ карда аҳамияти вазъияти устуворро ёд диҳем? бо ин суханони нафратангез лухтаки зуд ба по мехеста боло ҷаҳид ва дигар ҳеҷ кас овози ӯро нашунид. зангулачаҳои ӯ ки садои шӯхӣ ҷарангосӣ мебароварданд, часпида монданд.
бо вуҷуди ин лухта ки зуд ба по мехестае ки ғелида меистод ором намешуд ва дигаронро васваса мекард. «Канӣ, боз кӣ монанди ман нотарсу озод шудан мехоҳад?» ғалоғула бархест. Бозиҷаҳо барои афтидан ва дигар намхестан амалҳои гуногунро фикр карда мебароварданд, то даме ки як лухта ки зуд ба по мехеста бо даҳшат гуфт: «Мо набояд ин хел рафтор кунем». «Чаро?» гуфта пурсиданд дугонаҳои исён бардошта. «Ман намедонам, ҳамту мумкин нест, тамом ва салом». «Аммо чӣ мумкин аст?» лухта ки зуд ба по мехестаи гапдарӯ гирья кард. «Танҳо лухтакҳои зуд ба по мехеста будан мумкин аст, вагарна чӣ? Давом де». лухта ки зуд ба по мехестаи гапдарӯ оҳиста гуфт: «Касе ки моро ихтироъ кардааст, ғамгин мешавад». ҳамин вақт дар сер чароғ фурӯзон шуд ва коргарон аз танаффуси хӯроки нисфирӯзӣ баргаштанд. «Ин ҷо чӣ рӯй додааст?» ҳайрон шуд яке аз онҳо. Тамоми лухтакҳои зуд ба по мехеста ба тарафе нигоҳ мекарданд ки бозичаи вайроншуда ғелида хоб мерафт. онҳо аз мардонагии лухта ки зуд ба по мехестаи якпаҳлӯ хобида ба ваҷд меомаданд. охир вай аз одамон натарсид ва ҳангоми омадани онҳо барои хестан ҳатто кӯшиш ҳам накард. онҳо аз ӯ дастурҳои ояндаро дар бораи чӣ тавр зиндагӣ ва амал кардан интизор буданд. аммо ҳамон вақт коргар лухта ки зуд ба по мехестаи якпаҳлӯ хобидаро дид ва гуфт: «Инаш вайрон аст». «Соз карда мешавад?» пурсид рафиқи ӯ. «Не, дастгоҳ чунин аст ки агар кор накунад, он гоҳ тамоми бозича вайрон аст, таъмин кардан намешавад». «Яъне он вайрон аст?» тарсида пичироз заданд лухтакҳои зуд ба по мехеста. «Нигоҳ кун, сари ин лухта ки зуд ба по мехеста пачақ шудааст. Зангулаи инаш ҷарангоз намезанад», гуфт коргар. онҳоро ҳам ба назди бозичаҳои вайрон монда, боқимондаашонро банду баст кардан лозим аст. ёрдам. пеш аз дарс синф сер ғалоғула буд. баъд аз истироҳат бачаҳои синфи чоруми А ба якдигар дар бораи он нақл мекарданд ки вақти озоди худро чӣ тавр гузаронда буданд. Солеҳ таъриф мекард: «Ман дар сирк будам, филҳоро дидам». «Онҳо чӣ қадар буданд?» пурсиданд аз ӯ. «3 ҷавоб дод Солеҳ. «Ман бошам, ба назди бибиям рафта будам», дод мезад Пулод. «Ӯ дар соҳили халиҷ зиндагӣ мекунад. мо ҳамроҳи бибиям субҳи дам...» «Маро гӯш кунед», гапи Пулодро бурид Самир. «Ман ҳам бо бибиям ба сирк рафта будам. Фақат он вақт филҳо неву Баҳмуд буд. Хеле калон ва дар болои сутунчаҳо роҳ мерафт. Баъд ман, бибиям ва Баҳмуд якҷоя сурат гирифтем. Боз масхарабозҳои хандаовар буданд». Самир чунон бо шавқ нақл мекард, ки ба ҷойҳои худ рафтани як қисми бачаҳоро ҳатто пай набурд, вале боқимондаҳо ба вай бо чашмони бепарво нигоҳ мекарданд. дигар ҳеҷ кас ягон чизро нақл карда натавонед. баъд аз дарс Пулод ва Солеҳ ба доллон баромаданд. «Ту ба рӯзи таваллудат киро даъват мекунӣ?» пурсид Пулод. «Ман ҳамаро даъват мекардам. Ҳамаро, албатта ба ғайр аз Самир», ҷавоб дод Солеҳ. «Ӯро ҳеҷ кас ба ягон ҷо даъват намекунад», бисханд зад Пулод. «Зеро дар он ҷое ки ӯ ҳаст, касе дигарро шунидан намешавад», тасдиқ кард Солеҳ. «Ба ягон кас гап задан намемонад». Самир гӯё ки ӯро ҷиғ зада бошанд, якбора ба назди бачаҳо давида омад ва пешниҳод кард: «Бачаҳо, биёед имрӯз баъд аз мактаб разведчикбозӣ мекунем». Солеҳ, Пулод ба якдигар нигоҳ карданд. «Шахсан ман дарсҳоямро тайёр мекунам», ҷавоб дод Пулод. «Ман бошам, ба Пулод ёрӣ мерасонам», гуфт Солеҳ. Самир сарашро хам кард. Ана, боз ӯро писанд накарданд.
магар ӯ намедид ё намефаҳмед ки бо ӯ дӯстӣ кардан намехоҳанд. лекин барои чӣ? ӯ ин қадар ба ҳама маъқул шудан, ҳамаро ҳавасманд кардан ва ба тарафи худ ҷалб кардан мехост. баъд аз дарс Самир боз ба назди Пулод омад ва ин дафъа котиона неву аниқтараш илтимосомез пешниҳод кард. шояд ки ба ҳар ҳол разведкачибозӣ мекунем. боду ҳаво хеле хуб аст. Пулод ба ҳамсинфаш раҳм кард, оҳ кашиду ҷавоб дод: майлаш, фақат портфеламро дар хона монам? охир разведчикбозӣ кардан ин қадар шавқовар аст. бо ҳаво ҳам корамон омад кард. шамоли хунуки баҳорӣ гӯё сурох карда мегузашт. дар ҳама ҷо кӯлмакҳои пур аз оби хунуки барф буданд. разведчикҳо ва қаҳрамонҳои ҷанг маҳз дар ҳамин гуна шароит амал мекарданд. агар танҳо дар зери кӯпруки вайроншудаи боғи кӯҳна набошад, пас дар куҷо худро гӯё дар ҷанг ҳис кардан мумкин аст? ана ба ҳамон ҷо Самир ва Пулод равона шуданд. оҳиста фаро, то ки моро ҳеҷ кас набинад, пичироз зад Самир ва чашмонашро чун разведчики ҳақиқӣ нимпӯш карда поида ба назди кӯпрук рафтан гирифт. ту боварӣ дорӣ ки аз паси мо намепоянд? хавотиршуда пурсид Пулод. боварӣ дорам, тез ва бо овози паст, чӣ тавре ки дар разведка кардан лозим аст, ҷавоб дод Самир ва баъд вазифаро аниқ кард. ба зудӣ эшелон бо хӯрокворӣ мегузарад. мо бояд моддаи тарканда гузорем. ӯ таноби тасаввуршавандаи бофикрдорро мекушод ва ҳамон лаҳзае ки онро дар зери кӯпрук часпонд, дарҳол ба назди об давида рафт, зеро разведчикҳои ҳақиқӣ на ин ки дар соҳил, балки дар рӯи об медаванд. дар тамоми филмҳо ҳамин хел нишон медиҳанд. монанди разведчикҳои ҳақиқӣ, Пулод ба рӯи об қадам монд ва мехост далерона давад, то ки қатраҳои об ба ҳар тараф пош хӯранд, аммо ин тавр нашуд. ӯ пояшро бардошта наметавонист. соҳил ва қаъри дарёча серлойқа будааст. лойқаи часпак пои бачаро печонда гирифт. Самир! фарёд зад Пулод. ман ғутида истодам. Самир аввал бовар накард. фикр кард ки ин бозӣ аст, аммо баъд аз дидани он ки Пулод аллакай то зону дар даруни об аст, бешӯхӣ тарсид ва ба ёриаш омад. ӯ аз дасти Пулод гирифт ва бо тамоми қуввааш кашид. ин ҷидду ҷаҳд камӣ кард ва Самир маҷбур шуд ба зону истад ва бо дасти дуюмаш аз бута маҳкам дорад. ҳамин тавр аз даруни ботлуқ баромадан имконпазир гашт. Пулод дар зери пояш замини сахтро ҳис мекард ва ба зур гирияашро нигоҳ медошт. ӯ ба ваҳм афтида буд, сахт ба ҳаяҷон омад. вазъияти ҳозираи ӯ хеле раҳмовар буд. аз шимаш лойқа мешорид, камзулаш тамоман тар шуд. шамол бераҳмона то мағзи устухон сурох карда медаромад. акнун мо разведчикҳои ҳақиқӣ ҳастем, гуфт Пулод. шояд ки ман барои либоси хушк ба хона давида равам, пурсид Самир ва фаҳмондан мехост ки бо ҳамин бозӣ ба охир расид. ман метарсам дар ин ҷо танҳо монам, бо лабони аз хунукӣ ларзида истода гуфт Пулод. қарор доданд ба хонаи Самир раванд, зеро дар хонаи ӯ ҳеҷ кас набуд. роҳи хона он қадар ҳам осон набуд. пойҳо ях карданд ва гапро гӯш намекарданд. роҳгузарони рӯ ба рӯ омада ба бачаҳои бечора, ки дар куҷоҳо буданашон маълум набуд, бо ҳайрат менигаристанд. дар хонаи Самир разведчикҳо шустушӯй карданд, либосҳои чиркинашонро шустанд ва либосҳои хушк пӯшиданд. аммо ба ҳар ҳол мо хеле хуб ҷангбозӣ кардем, ҳамин тавр не? гуфт Самир. ҳа, ба ман хеле маъқул шуд, ҷавоб дод Пулод. ӯ мехост ба рафиқаш миннатдорӣ баён намуда, ба ӯ ягон хизмат кунад ва бинобар ин гуфт: медонӣ чӣ? умуман ту бачаи бисёр хуб ҳастӣ. аз ин гуна таъриф Самир гул бар ин шукуфт, аммо Пулод давом дод.
фақат ниҳоят бисёр гап мезанӣ. Ҳама бояд туро гӯш кунанд, аммо ту ягон касро гӯш кардан намехоҳӣ. Бинобар ин ҳеҷ кас бо ту дӯстӣ кардан намехоҳад. Пулот аз худаш розӣ буд. Ӯ боварӣ дошт, ки Самир ба самимияти ӯ баҳои дуруст медиҳад. Охир ин танқид ба фоидаи ӯ буд. Аммо ба ҷои ин Самир нохас ба ҷаҳл омад. «Кани рав аз ин ҷо. Ҳоло маълум нест, ки дӯстӣ ба кӣ бисёртар лозим аст. Ҳамроҳи ман ҳама хурсанд ҳастанд, аммо бо ту чӣ? Дар дарьё гирья кардӣ, лабу лунҷатро овехтӣ. Сустак! Ман бошам боз ӯро ба разведкачибозӣ ҷиғ задам». ин ҳодиса нохост дастраси тамоми синф шуд. бачаҳо тафсилоти онро муҳокима карда байни худ пичир мекарданд. ба гӯши Пулот порчаҳои ғайбатҳо мерасиданд, ки дар онҳо Самир қаҳрамонии худро ва гирёнчакӣ ва сустакии Пулотро аён менамуд. аз дарду алам Пулот санг бар ин карах шуда мардумгурезӣ мекард. мутаассифона ин воқеаи кӯдакона дар оянда оқибатҳои дурнамое дошт. таҷрибаи талх ки боре аз сар гузашт, Пулотро водор кард ҳар дафъае ки фикри худро баён кардан лозим буд, хомӯш шинад. бори Пулот, ки аллакай калон шуда буду вазифаи хуб дошт, ба шарафи ҷашни таъсисдиҳандаи ширкат ба зиёфат даъват карда шуда буд. сардори шуъбае, ки Пулот дар он ҷо кор мекард, ба ӯ хабар дод. табрикотро якҷоя мехонем. матнашро ман ба ҳама тақсим кардам, то ки азёд кунанд. Пулот варақро гирифт ва он чизро, ки дар он ҷо навишта шуда буд, хонд. матн андӯҳгин кард. Пулот фаҳмид, ки бо он баромад кардан наметавонад, хусусан дар ҳайати хори ҳамкорон. наметавонад ба соҳибҷашне, ки ӯро эҳтиром ва қадр мекунад, пули зиёд, ҳаёти беғаму дард ва хурсандии бепоён орзу кунад. Пулот аз ҷояш хест ва гуфт: ман ин матнро хондан намехоҳам орзуи марди баркамоли солимро неву хаёлоти ахмақеро овоздор кунам. сардор ба зердасти худ чунин нигоҳ кард, ки гӯё ӯро бори аввал мебинад. касе ки бо мо нест, дар ширкат ҳам нест. инро ба назар гир ва ахмақӣ накун, гуфт ӯ ва фаҳмонданӣ шуд, ки бо ҳамин гап тамом. рӯзи ҷашн коргарони шуъба қатор шуданд, то ки матни азёдкардаашонро овоз дода якҷоя шефро табрик намоянд ва танҳо Пулот открыткаеро, ки дар он орзуҳои шахсии ӯ ба сардори ширкат буданд, дар дасташ дошта алоҳида меистод. агар ин афсона мебуд, он гоҳ шояд охираш чунин мешуд. рафтори ғайриоддии Пулот ба шеф маъқул шуд ва ӯ қарор дод, ки бо ӯ наздиктар шинос шаваду сифатҳои кории мутахассиси Нодирро хубтар дониста вазифаи баландтар диҳад. аммо ин афсона не, балки ҳаёт аст. Пулот корашро аз даст дод, лекин чизи қимматеро ба даст овард. ӯ дар ботин дигар писарак Пулот не, аммо Пулот ҷавонмард буд, ки акнун ҳатто агар тамоми атрофиён ӯро дастгирӣ накунанд ва маҳкум намоянд ҳам, аз рӯи рост баён кардан ва ҳимоя намудани ақидаи худ наметарсид. чатр. ҷентлмен бо корҳои худ ба шаҳри дигар рафт. аз тайёра баромад ва ба зери борон афтид. чатрро фаромӯш кардам, ба ёд овард ҷентлмен ва рост ба мағоза рафт. як чатр ҳамин қадар мехост, ки ӯро харидорӣ кунанд ва ҳангоми дидани харидор аз рав ғалтид. ҷентлмен чатрро бардошт, онро бо диққат аз назар гузаронд. зебо, гуфт ӯ ва харид. дар кӯча чатрро кушода ҷентлмен озодона нафас баровард, чунки худро бароҳат ҳис кард. чатр аз хурсандӣ, ки онро хариданд ва оқибат он ба одам хизмат карда метавонад, тамоми симҳояшро боло бардошта таранг кард ва матои болонии худро қарсаз занонд. оҳ,
чӣ хел ман хушбахтам, чӣ хел хушбахт. Шамол, ман аз ту наметарсам. Борон, ту барои ман даҳшатангез нестӣ. Ман тар намешавам. Ман аз ягон чиз наметарсам. Ман ба одамон чунон зарур ҳастам ки ура, ура! Салом, бачаҳо. Чаро шумо ин қадар ғамгин ҳастед? чатрҳои аз наздаш гузашта истода хомӯшона китфҳои худро поён мекарданд. онҳо дар зери борони сел хуши хурсандӣ кардан надоштанд. бар зидди ҳуҷуми шамоли сахт истодигарӣ карда, онҳо танҳо дар бораи он фикр мекарданд ки чӣ тавр бутун ва безарар то хона расанд. чатри джентлмен ҳайрон буд ки чаро ба вай аҳамият намедиҳанд ва боз ҳам баландтар дод мезад. ҳой, шумо! ноумед шудан бас аст. биёед якҷоя шодӣ мекунем. мо ба одамон хизмат мекунем. симҳо ба боло! чатр чунон дод мезад ки ҳатто нафаҳмида монд ки чӣ тавр шамоли навбатӣ онро чапагардон кард. аксари симҳояш шикастанд, матоаш овезон шуд. джентлмен якбора тар шуда чатри бефоидаро ҷамъ кард ва оташин шуда ба мағоза баргашт. як чиз хуб шуд ки ҳоло дур нарафта будам. шумо пулатонро баргардондан мехоҳед ё ин ки чатрро иваз мекунед? пурсид фурӯшандаи ғамгин. беҳтараш аз мағозаи дигар мехарам, дилсардона ҷавоб дод джентлмен. вақте ки дар аз паси харидори ба ҷаҳл омада пӯшида шуд, фурӯшанда чатрро аз назар гузаронд ва барои фаҳмидан он ки чизи вайроншударо таъмир кардан мешавад ё не, ба хадамоти таъмиркунӣ занг зад. дидан лозим аст, ҷавоб дод усто. 1-2 соат пас ба наздатон меравам. тамоми ин вақт чатр дар болои пешдукон хушбахт мехобид ва андеша мекард. чатрҳои дигарро як маротиба мехаранд, аммо маро таъмир мекунанду боз мехаранд. ана ҳамин хел маро аз як даст ба дасти дигар мегузаронанд, то ки ман ба одамон хизмат намоям. ана ин зиндагӣ. усто чатрро дар дасташ тоб дод, онро кушод ва гуфт: сахтиашро гум кардааст. пайвандҳои заводиаш на он қадар мустаҳкаманд. кӯшиш карда онро мустаҳкам менамоям. бо ҳамин суханҳо ӯ ҷомадончаи худро кушод ва ба кор сар кард. чатр муқобилат мекард. дар бораи муносибати ноодилона бо ӯ чизе дод мезад ва инак пурра тақсим карда шудаву дубора пайванд карда шуда, тамоман ғамгину бо чашмони тар он гашта ба фурӯш гузошта шуд. таъмир ба он таъсири ҳайратоваре кард. чатр камгап буд, худро нишон намедод ва дигар намехост ки онро харанд. аммо онро хариданд. ҳангоми борон онро кушоданд ва симҳои он дар зери таъсири шамол қат намешуданд. ба боло сих намешуданду рост меистоданд. матои болониаш обро намегузаронд. борон бо ҷараён аз рӯи он мерехт ва одам худро дар зери ҳимояи боэътимод ҳис мекард. чатр хушбахт ва ором буд, аммо дар ин бора ба ҳеҷ кас нақл кардан намехост. симҳои он боэътимод ва сахт буданд. ба тарафи дигар каҷ намешуданд, чапа намешуданд, аммо ба чатр ҳамаи ин умуман лозим ҳам набуд. лак-лак. болҳои пурқувват паррандаи калонро аз замин баланд нигоҳ медоштанд. ҷараёни ҳаво гарданаш тахтапушташро мелесид ва дар парҳояш чарх мезад. лак-лак қувваташро ба давоғиҷи беҳуда сарф намекард. ӯ тағйироти хурдтарини ҷараёни ҳаворо ҳис карда, бо ҳашамат ва равон ҷой иваз мекард. ҳамин тавр омадааст ки паррандагони зиёд доимо ба лак-лак ба ваҷд менигаристанд. ҳама чизи ӯ зебо буд, аммо эҳтироми аз ҳама бузурги атрофиёнро ӯ барои он сазовор гашт ки далерона ба морҳо ҳуҷум мекард. фароштурукҳо чақонакак масъалаи хомӯшакҳоро ҳал мекарданд. сочҳо гамбусакон ва ҳатто занбурҳоро мехӯрданд, аммо ягонтои онҳо гуфта наметавонист ки аз мор наметарсад.
анас аз ҳамон морҳое ки доимо лонаҳои онҳоро вайрон ва чӯчаҳои онҳоро нобуд мекарданд. баҳор ҳоло беҷуръат, аммо ба ҳар ҳол хунукиҳои зимистонро оҳиста оҳиста танг карда мебаровард. нурҳои офтоб дар сатҳи барф то ба замин фурӯ мерафтанд ва барфобаҳоро пайдо мекарданд. яхи дарё суст мешуд, аз соҳиҳо об ҷорӣ мешуд, буттаҳо ва дарахтон муғҷа мекарданд. ҳавои баҳор аз нақҳати ҳаёти эҳёшаванда пур шуд. лак-лак барои лонасозӣ ҷойи нав меҷуст. дар он ҷое ки ӯ бо ҷуфти худ 10 сол зиндагӣ карда буд, одамон хонаҳои чӯбинро вайрон карданд ва сохтмони биноҳои баландошёнаро сар карданд. лак-лак ба ҷое парида мерафт ки он ҷо одамон набошанд ва инак дар канори ҷангал ӯ манораи дидбонии партофташударо дид. як вақтҳо дар ин ҷо қисми ҳарбӣ буд. лак-лак ба лаби дидбонгоҳ фаромад, дар як ҷо истода каме пойкӯбӣ кард, то ки ба қадри кофӣ мустаҳкам будани ҷойи лонасозиро муайян кунад. баъд аз он ӯ сарашро бардошт, гарданашро ёзонд ва бо нӯлаш шақар карда ба ҳамсараш ишора фиристод. ӯ ҳамин тавр ба вай хабар медод ки ҷойи на он қадар бадро барои лонаи ояндаи оилавӣ ёфтааст. барои лонасозӣ ҷойи муносиберо ёфтан кори осон нест. хеле вақт лак-лакҳо дар наздикиҳои одамон ҷойгир мешуданд. ин хел ҳамсоягӣ ҳам одамону ҳам лак-лакҳоро хурсанд мекард. аммо ҳама чиз тағйир ёфт. одамон ҳамсоягии лак-лакҳоро тораф камтар қадр мекарданд ва муҳити атрофи худро бо сохтмонҳо ки лак-лакҳо дар он ҷо зиндагӣ карда наметавонистанд пур мекарданд. лекин лак-лакҳо бо вуҷуди он ки дар бари онҳо ҷой ёфтан тораф душвортар мешуд, одамонро ҳоло ҳам дӯст медоштанд. сохтани лона ҳам кори осон набуд. ба ғайр аз асоси мустаҳкам, боз навдаҳои нав ва баддошт лозиманд. лак-лак аз манора ҷаст ва дар болои ҷангал парвоз кард. аз баландии бомҳои рангоранги хонаҳои деҳаи хурдакак, ки дар пеши ҷангал ҷойгир шуда буд, ба вай хеле хуб намоён буданд ва чашми пуртаҷрибаи ӯ дар назди яке аз хонаҳо лонаи моронро дид. парранда поёнтар фаромад ва дар болои деҳа давр задан гирифт. одамоне ки дар назди хонаҳо буданд, лак-лакро дида меҳрубонона ба вай даст меафшонданд, аммо ӯ хеле банд буд ки ба ин аҳамият диҳад. диққати ӯро хонаи партофташудаи нимшикаста бо дудбарои мустаҳками хиштӣ ҷалб кард. лак-лак ба болои он фаромад, бо диққат гирду атрофро аз назар гузаронд ва ба фикр фурӯ рафт. ин ҷо ҳам барои лонасозӣ пурра мувофиқ аст, аммо дидбонгоҳи партофташуда бо сабаби аз одамон дуртар буданаш бисёртар мувофиқ буд. чанд вақт гузашт ва лак-лак бо нӯлаш баланд шақар кард ва ба ҳамсараш фаҳмонданӣ мешуд ки шитоб кунад. вай қарори қатъӣ қабул кард. бубин кӣ марҳамат кардааст? дар алафи порсола фашшоси мӯри пир шунида шуд. чӣ гуна худписандӣ? бале, сарашро хам намекунад. ғурур гуноҳи азим аст, ҷавоб дод морбача. лак-лак аз канори дудбарои хиштӣ ҷаст ва ба тарафи замин парид. мо ҷонварони хоксор ҳастем. дар зери пои ҳама оҳиста мехазем. ба ҳеҷ кас халал намерасонем. море ки суҳбатро гарм кардан мехост, гапашро ба охир расондан натавонист. лак-лак ӯро дошта гирифт, ба боло партофт ва нӯли тавоноашро калон кушода зуд фурӯ бурд. охир вай моҳияти ин ҷонварони оҳиста хазида мегаштаро хеле хуб медонист. дар бораи ҳар чӣ фашшос кунанд ҳам ба онҳо бовар кардан мумкин набуд. ба зудӣ пас аз ин ҳодисаҳо дар дудбарои хиштӣ давраи бофта ба вуҷуд омадан гирифт. лак-лак навдаро ба навда, шохаро ба шоха печонда лонаи худро месохт ва боре вақте ки кор қариб тамом шуда буд,
ба лонаи бунёдкардашуда ҳамсари Лаклак фаромад, ки Лаклак шақар карда дар давоми бо кори сохтмон банд буданаш даъват кардани ӯро лаҳзае ҳам баҳс намекард. боз чанд рӯзи дигар гузашт ва дар лонаи тайёршуда ду тухм пайдо шуд ва пас аз ин ҳамсари Лаклак дигар паноҳгоҳи худро тарк намекард, аммо Лаклак пайваста меҳнат мекарду барои вай хӯрок меовард. подшоҳии мории мо ба охир расид, фашшос зад мори пир аз таки хиштиҳои дар назди хона чиндашуда. охир ту гуфта будӣ, ки дар ин деҳа мо аз ҳеҷ чиз наметарсем ва мо ин ҷо дар назди ҷоҳои об тобистони аз ҳама беборишро ҳам паси сар карда метавонем, фашшос зад ҳамсари вай. гуфта будам, ҳоло ҳам мегуфтам, агар ана ин Лаклаки нӯлдароз намебуд, ки ягон вақт хато намекунад. охир ин барои қавми мо ҳалокат аст. дигар ягон чиз нагӯй. ин ҷо бо хират амал кардан лозим аст, бо хирате, ки мо морҳо шӯҳрат ёфтаем. шояд ба ботлоқ рафта зиндагӣ мекунем, пешниҳод кард мори ҷавон. асло не. барои чӣ ман ин қадар ҳилагарӣ кардам, ин хишҳоро аз душманон кашида гирифтам, магар барои он ки мавқееро ҳамин хел ба осонӣ супорам? худатон фикр кунед, мо чанд ғалабаро ба даст овардем. соҳиби хонаи ҳамсоя ҳар саҳар ба мо шир меорад, ҳамроҳи мо бо эҳтиром гап мезанад, дилёбӣ мекунад. ӯ барои мо ҳар чизеро ки хоҳем мекунад. дар кадом ботлоқ шумо ин гуна муносибатро ёфта метавонед? ҷамъияти морон розиёна фашшос заданд, аммо мори ҷавон аз ханда меларзид. ман барои нагазидани ин зани гаранге, ки ба зарф шир мерезад, худамро ба зур нигоҳ медорам. одамонро бераҳмона бад мебинам. баъд аз ин ту чӣ хел мор ҳастӣ? ман ба ту чиро ёд медодам? ба ғазаб омад мори пир. нешро пинҳон кардан, ба боварӣ даромадан лозим аст. ин кор барои ман душвор аст. аммо зарур аст, гуфт мори пир. махсусан ҳозир, вақте ки Лаклакҳо пайдо шуданд, паррандагони нафратангез. шумо чӣ хеле ки мехоҳед? якравона ба гапаш меистод мори ҷавон. ман бошам, дар пеши ягон кас хушомадгӯӣ намекунам. ба вай суханашро давом додан намонданд. мори пир якравро аз лона рост ба нӯли Лаклаки аз наздашон парида гузашта истода қатъян тела дода баровард ва ҳатто ҳангоме ки сари мори ҷавон ба гулӯи калон кушодашуда фурӯ рафта истода буд, фашшоси бо ақидаи мори пир норозӣ шунида мешуд. суҳбатро дар вазъияти ором давом медиҳем, гуфт мори пир. ман нақшае дорам. аз афташ дигар эътирозкунандагон набуданд. мо оҳиста фашшос зад мори пир. аз паноҳгоҳи худ рост ба таги пои одамон хазида мебароем. одамон фикр мекунанд, ки айби Лаклакҳост, зеро ки онҳо ба мо ҳуҷум мекунанд. ҳамин хел ҳар гуна овозаҳо пайдо мешаванд. ба мо бошад, айнан ҳамин чиз лозим аст. дар ин бесаросамонӣ ва баҳзу мунозираҳо мову шумо паноҳ мебарем. зимнан дар лонаи Лаклакҳо ҳама чиз аз рӯи одат мегузашт. ду ҷуҷа ба дунё омаданд, ки ҳоло чашмонашонро накушода аллакай хӯрок мепурсиданд. Лаклакҳои падару модаршуда ба ташвиш афтода буданд, ки чӣ тавр чуҷаҳои худро сер кунанд. аммо онҳо ташвишҳои дигар ҳам доштанд. Лаклакҳо ба фарзандони худ дар бораи ҷаҳони зебое, ки онҳо бояд дар он зиндагӣ кунанд, дар бораи алафии тару тоза, гулҳои хушбӯй, паррандагони хурдакак, ки морон ба онҳо таҳдид мекунанд, нақл мекарданд. нест кардани ин морҳо бар дӯши онҳо гузошта шуда буд, зеро ки агар онҳо набошанд, ин корро кӣ ҳам мекард? Лаклакҳо рӯзҳои зиёд чуҷаҳоро парвариш карданд ва замоне ки онҳо калон шуданд, парвоз карданд ва хӯрокёбиро ёд медоданд. бори саҳарӣ барвақт Лаклак лонаро танҳо не, балки ҳамроҳи чуҷаҳои калоншудаи худ тарк намуд.
онҳо ба тарафи майдони паси деҳа парвоз карданд ва дар он ҷо то ғуруби офтоб морҳоро медоштанд. дар яке аз рӯзҳои хуби офтобӣ, вақте ки шикори морҳо бобарор буд, лаклакҳо ногоҳ фарёдеро шуниданд, ки аз деҳа меомад. «Мор! Мор!» лаклакҳо ба сӯи хона шитофтанд ва шоҳиди воҳимаи одамон шуданд. нидоҳо садо медоданд: «Ин чӣ бадбахтист! Ягон вақт морҳо ин қадар бебокона рафтор намекарданд!» «Сабаби ин лаклакҳо мебошанд», дод мезад кадом як пиразан. «Онҳо лонаҳои морҳоро тагу рӯй мекунанд. Морҳо илоҷи дигар надоранд. Аз ҳамин сабаб беқарор мешаванд». ин дар ҳақиқат рост аст, дастгирӣ кард модари 6 фарзанд. «Морҳо ҳеҷ гоҳ якум шуда ба одамон ҳамла намекунанд. Ман инро медонам. Ҳар саҳар ба онҳо дар заиф шир медиҳам. Бо морҳо ҳам дӯстӣ кардан мумкин аст. Одами хуб бо ҳама муросо карда метавонад». «Лаклакҳо ба ин чиз дахл надоранд», гуфт духтараки тахминан 12 сола. «Лаклакҳо ба мо ёрӣ расондан мехоҳанд». сокинони деҳа сахт баҳс карданд ва хеле вақт ба ҳавлиҳои худ пароканда намешуданд. торик шуд. деҳа оҳиста оҳиста ба хоб фурӯ мерафт. дар оромии фаро расида ногоҳ даре ғиҷроз зад. нури хираи чароғ намоён шуд. овози пиронаи серғурбат шунида шуд. «Ана халос, ёфтанд ки дар бораи чӣ баҳс кунанд. Ин лонаи лаклакҳоро нес кардан лозиму вассалом. Бигзор дар ягон ҷои дигар сокин шаванд». дере нагузашта хонаи кӯҳнаи партофташуда аз дарун равшан шуд. дудбарои хиштин ховоз зад. аз он халқаҳои дуд баромаданд. шарораҳо ба боло париданд ва дарҳол шохаҳои лонаи калон дар гирифтанд. 4 паррандаи безобиташуда аз лона париданд ва дар болои хона давр мезаданд. онҳо то вақти ба замин афтидани лонаи сухтаистодаи худ мепариданд. фақат ҳамон вақт лаклакҳо баландтар баромада парида рафтанд. «Вале мо ба кадом тараф равонаем?» тамоман беқувват шуда пурсид яке аз чӯҷаҳо. «Дуртар аз одамон, ҳар чӣ дуртар аз одамон», ҷавоб дод лаклак падар. дар поён ботлоқ паҳн шуда буд. дар канори он дарахти хушкӣ меистод, ки нӯки онро раъду барқ бурида партофта буд. лаклакҳо ба шохаҳои луч нишастанд. «Ана ин ҷои нави лонасозӣ аст», гуфт лаклак модар. «ҷойгиршавиро сар мекунем», нафаси хаста баровард лаклак. каме он сутар аз ботлоқ деҳаи ҷойгир буд. бори лаклак аз баландии парвозаш мореро дид, ки ба тарафи деҳа хазида мерафт. аввал ӯ чашмонашро ба тарафи дигар гардонд. гӯё донистан ҳам намехост, ки дар ин деҳа низ морбачаҳо пайдо мешаванд. аммо худи ҳамон лаҳза нафас кашида гуфт: «Агар мо набошем, кӣ мекунад?» бори сокинони деҳа назди ботлоқ диданд, ки чӣ тавр паррандаҳои калон дар болои боми хонаҳои онҳо парвоз мекунанд. барқ. дар хонаи ғулачӯбии деҳаи харобгашта бегоҳ зани солхӯрдае дар пази миз нишаста буд ва ҷуроби ба сари дастгоҳи дар беҳкунӣ кашидашударо таъмир мекард. шамъи дар шамъдон часпонда шуда месӯхт. дарро касе куфт. соҳибхоназан кори худро як тараф монд ва дарро кушоданӣ шуд. вақте ки ӯ чангакро бардошт, дар назди дар ҷавонеро дид, ки дар даст қуттӣ дошт. «Чӣ лозим?» дағалона пурсид зан. ҷавон меҳрубонона салом гуфт ва ҷавоб дод: «Ба ман не, ба шумо лозим». «Ба ман чӣ лозим будааст?» бисхан зада пурсид соҳибхоназан. «Барқ. Ман барқ дорам. Ана чӣ хел шамъи равшан». ҷавон қуттиро эҳтиёткорона кушод ва аз даруни он лампочкаро баровард. «Дар ин ҷо 100 то ҳамин хел шамъ ҳаст». «Дар куҷо?» «Дар ҳамин лампочка». зан хомӯш истода рост ба ҷавон менигарист ва ҷавон худашро гум карда аллакай беҷуръатона давом дод. «Ростӣ ин чиз на ин ки шамъ аст.
зан мисли пешина хомӯшона рост ба меҳмон нигоҳ мекард. ӯ тамоман худашро гум кард ва бо забони гирифта гуфт: хулоса ман мехоҳам ки шумо барқ дошта бошед. ин лампочка. соҳиби хона оқибат даҳонашро кушод. ҳа, ту инро аллакай гуфта будӣ. ҷавон сарашро хам кард ва нобуро гап зад. ин лампочка монанди 100 шами шумо равшанӣ медиҳад. ту маро кӣ гумон мекунӣ? ягон хел девона? ман ин 100 шами туро чӣ тавр дар мегиронам? охир онҳо ягон дона пилта надоранд ку? ин ҷо ба чӣ гу гирд занам? рӯи рост ба ғазаб омад соҳибхоназан. ҷавон фаҳмонданӣ шуд. гугирд лозим нест, барқро гузарондан лозим аст, сим кашидан лозим аст ва равшанӣ меояд. агар шумо ба ман бовар кунеду ба хонаи худ роҳ диҳед, он гоҳ ман ҳама корро иҷро мекунам, сим мегузаронам, калидак мемонам. соҳиби хона ба айвонча баромад ва гуфт: ман ҳозир дружинникро ҷиғ мезанам, ту дар бораи барқи худ ба ӯ нақл мекунӣ. баъд аз ин зан тоба ва тиракро ки барои ҳолатҳои махсус дар айвонча меистоданд гирифт ва баланд тақ-тақ кард. бонки хатарро шунида дружинник давида омад. чӣ воқеа шуд, Раъно Ибодовна? ана бин, ин қалоб мехоҳад ки ман шамъро ба кадом як барқ иваз кунам, фаҳмондан гирифт соҳибхона зан. дружинник оҳи вазнин кашид. ҳозир ин хел қалобон бисёр шудаанд, гурӯҳҳои муташаккили ҷиноӣ. муҳимаш, ҳамаи онҳо дар хусуси як чиз, дар бораи барқ гап мезананд, аммо нишон додани ҳамон барқро талаб кунӣ наметавонанд. ҳар гуна сафсатаҳоро мебофанд, гӯё ки онро дидан намешуда бошад, фақат ҳис кардан мумкин будааст ва ин ҳодисаҳо танҳо аз рӯи натиҷааш баҳо додан мешудааст. аммо медонӣ ман чӣ фикр дорам? ана шам. он месӯзад, ҳама онро мебинанд, ягон чизро ихтироъ кардан лозим нест. ту шамъро мебинӣ? дружинник ба ҷавон муроҷиат кард. мебинам, оҳ кашид ҷавон. акнун ба ман барқи худро нишон деҳ. охир аввал сим гузарондан, лампочкаро тоб додан лозим аст. ман ин корро метавонам, шитоб кард ҷавон. боз гапи худатро такрор мекунӣ, ба ҷаҳл омад дружинник. ҳоло ист, ман медонам ки чӣ тавр туро аз ташвиқоти зарарнок тарқи одат кунонам. ҳамин дам аз ким куҷо ба ҳавлӣ ҳамсояи Раъно Ибодовна бо калобаи сими давида даромад. аҳа, кани ин ҷо биё, мебинам ки ин қалоб ба ин ҷо ҳам фиреб карда даромадааст, бо ғазаб дод мезаду. тамоми хонаамро бо сим печонд, аммо барқ нест ку? о чаро иҷозат додӣ? чаро бо шавҳарат маслиҳат накардӣ? қатъӣ пурсид дружинник. охир ин гуфт ки маслиҳат кардан лозим нест, танҳо шахсан бовар кардан лозим аст ва ман бовар кардам. ҷавон асабонӣ шуд. истед, охир ман огоҳ карда будам ки барқ вақти ба зеристгоҳ пайваст шудан пайдо мешавад, аммо барои ин аввал тамоми хоҳишмандон бояд сим гузаронанд. ман барои ҳамин ҳам хона ба хона мегардам, мефаҳмонам, баъд ҳамаро пайваст мекунам ва шумо соҳиби барқи равшан ва ҳақиқӣ мешавед. ҳамааш фаҳмо, хулоса баровард дружинник. ҳабси серӯза. мешинӣ, нағзакак фикр мекунӣ, ана ҳамон вақт ба суҳбатамон бармегардем. 3 рӯз пас ба шӯъбаи навбатдорӣ Раъно Ибодовна, ҳамсояаш ва сокинони дигари деҳаи харобшуда омаданд. ба онҳо эълон карда буданд ки маросиме аз ташвиқоти зарарноки барқ даст кашидани қалоб барпо мегардад. дружинник камераро кушод ва аз он асири бечора баромад. хайр, оё эътироф мекунӣ ки ягон хел барқ вуҷуд надорад? таҳдидомез пурсид дружинник. ҷавон ғамгинона ҷавоб дод. эътироф мекунам, шумо барқ надоред ва ҳеҷ гоҳ то тағйир ёфтани шуъуратон соҳиби он намешавед. дружинник қаноатмандона чапак зад ва гуфт: хеле хуб, афсонаи худро фаромӯш кун ва дигар ман туро дар ин ҷо набинам. бирав.
ҷавон калобаи сим ва қутии лампачкаҳоро бо худ гирифта рафт. Дружинник аз паси ӯ нигоҳ кард ва гуфт: нафратангезии кор дар он аст, ки худаш ба ҳамаи ин чизҳо бовар мекунад. ва ин гуна мутақиддон чӣ қадар бисёранд. оташин мешуданд ҷамъшудагон. саволҳои зиёдатӣ. саҳарии барвақти рӯзи истироҳат падар ба писари худ гуфт: имрӯз ба ман лозим аст, ки ту зур бошӣ. барои ҳамин нағзақак наҳорӣ бихӯр. инаш боз барои чӣ? пурсид писар. намегӯям. хайр, то нафаҳмам, ки ин барои чӣ ба ту лозим аст, хӯрок намехӯрам. падар бешӯхӣ қаҳр кард ва ҷавоб дод: ман ба ту тӯҳфаи ногаҳонӣ карданӣ будам. бояд ба боғи аттраксионҳо мерафтем. дар он ҷо бо либосҳои хандаовар мусобиқаҳои оид ба гӯштингирӣ гузаронда мешаванд. мехостам туро ҳайрон кунам, аммо нақшаи ман бо сабаби нолидани ту вайрон шуд. афсӯс. писар пурсид: лекин мо ба ҳар ҳол меравем, ҳамин тавр не? падар ҷавоб дод: албатта, аммо таби ман аллакай хира шуд. тамоми роҳ писар дар мошин хаста нашуда савол медод: падарҷон, чаро таъмид гирифтан лозим аст? падар, чаро дар китоби муқаддас гуфта мешавад, ки хандаоварӣ шоистаи мо нест? падар, чаро калимаи девонаро талаффуз кардан мумкин нест? падар ба саволи писараш бо савол ҷавоб медод. аммо ту ҳақиқатан инро донистан мехоҳӣ? албатта, тасдиқ кард писар, вагарна ман ин қоидаҳоро иҷро карда наметавонам. рӯзи истироҳати оянда падар ба писараш гуфт: кани биё, сару либоси наватро пӯш. писар пурсид: чаро? падараш ҷавоб дод: ин тӯҳфаи ғайри чашмдошт аст. хайр, он гоҳ то вақте ки сабабашро нафаҳмам, либоси навро ҳам намепӯшам. падараш зиқ шуд ва фаҳмонд: ман туро ба суратгирии рекламаи ширкати худам мебарам. аз рӯи нақша ту бояд дар кадр ногаҳон пайдо мешудӣ, аммо акнун лаҳзаи ғайри чашмдошт аз даст рафт ва реклама бозии оддии актёрҳо мешавад. боз як ҳафта пас падар саҳарии барвақт ба куҷое рафт ва ҳангоми баргаштан дар дасташ мошини бозичангини боркашро дошта меистод. радиоидорашаванда. падар мошинро ба фарши хона монд ва гуфт: ман хеле боз мехостам ин мошинро барои ту харам ва оқибат баъд аз иҷрои супориши навбатӣ ин корро карда тавонистам. бигир. писар албатта ба тӯҳфаи падараш бо чашмони боваҷд нигоҳ мекард ва ҳангоми ба мошин даст расондан хеле ба ҳаяҷон меомад. мошини боркашро аз назар гузаронда пурсид: аммо чаро ту ин хел мошинро ба ман пештар харида наметавонистӣ? ман дар ин бора ба ту нақл кардан намехостам. падар, хайр нақл кун, боз нолиш кард писар. ин дафъа падараш сахт оташин шуд ва гуфт: ту ҳақиқатан донистан мехоҳӣ? набошад гӯш кун. ман як моҳи пурра дар болои лоиҳаи дарҳое кор кардам, ки аз рӯи принсипи сенсорӣ кор мекунанд. ширкате, ки дарҳои моро ба мағозаҳо бурда мерасонад, муфлис шуд ва ба ман лозим омад, ки худам бо шахси алоҳида на танҳо барои пур кардани зараре, ки бо амалӣ гардондани лоиҳа вобаста аст, балки барои ба даст овардани фоидае низ шартнома бандам. ин шахси алоҳида бо қонун муросои дуруст надоштааст ва дарҳои маро то охири тафтишот ҳабс карданд. ҳақиқати дахолат доштан ё надоштани маро ба амалҳои ин шахси алоҳида муайян мекарданд. вақте ки оқибат корро дида баромаданд ва мол ба ман баргардона шуд, ман тавонистам онро ба мағоза фиристам, аммо вақти зиёдро аз даст додам. аммо ин зарар аст. лекин вақте ки дарҳо ба дасти харидорон рафтанд, фурӯхта шуданд ва ман фоида ба даст овардам, ин мошинро барои ту харида тавонистам. писарак тамоми ин ҳикояро гӯш карда оҳи вазнин кашид ва гуфт:
агар ман инро намедонистам хубтар мешуд. Акнун вақте ки ман тамоми мушкилоти харидорӣ кардани онро медонам, ба тӯҳфаи ту шод шуданам душвор аст. Падар гуфт: ман ҳам писарам, намехостам маълумоти нолозимро ба сари ту бор кунам. ман медонистам ки он хурсандии туро фурӯ мебарад. ҳам ту истифода бурдани чизҳоеро ки ман барои ту мехарам ёд гир. ёд мегирӣ? ҳа, ман кӯшиш мекунам, ҷавоб дод писар. боз як чизро ҳам фаҳм, ки худо ба мо донишро нишон додааст, ки ба шарофати он мо зиндагӣ мекунем. фақат гӯш кун, ки худо чӣ мегӯяд ва фармондаҳои ӯро саволҳои зиёдатӣ надода иҷро кун.